Салом алейкум, мардуми шариф Тоҷикистон. Умедворам, хуб ҳастед. Ва алейкум ассалом, бародар. Дар рӯи экран дидесен, мардуми шариф Тоҷикистон. Агар овоз набошад ё ки качество безеб, илтимосро мекунам, занг бизанед. Ман худам тоқ ҳаст, ҳамватанони азиз. Дар рӯи экран дидесен Муҳаммад ТВ, Муҳаммад ТВ мошенник, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон кофтесанаш. Вот барои чӣ ман мегӯям, ки ҳамватанони азиз, барои чи аввал ё дар Тоҷикистон будан, яке гирехтан омадан, ҳамаш литсензия доштан, бозӣ мегузарондан, барои мошенникишон литсензияшон нагирифтан, бози дар розыск ҳастанд. Ира 5 моҳ пеш шаҳрвандо заявление навиштагӣ будиянд. Медонед, чанд нафар копча қати заявление аст именно Муҳаммад ТВ мошенник да. Ну, фамилияша дидесен дар рӯи экран. Яке мебурам, яке ман эфирма мезгарам, пага мошинотона мегирем, мебинем. То 5 моҳ пеш, 2 рӯз пеш як шаҳрванди Тоҷикистон, ки дар инҷа калон шудагӣ аст, гражданини Российской Федерация аст. Модари азиз, ма чӣ хел заявление кунам лаънатира? Ма якним сол пеш мошин буридагӣ ҳастам, то ҳозира ответ намедиҳад, гапҳои безеб мезанад. Ма гуфтамаш, гиҷо бура, чӣ хел бинавис. Модари азиз, тамошомо кайса бошед, хоҳиштон мекунам, аризатон як бора ман дар роҳӣ кунем, бояд ду чига ман добавить кунам. Дуюм, главный крысаи, ки дар Российской Федерация ҳаст, ин Бобоҷони 88, ки биё, Исоқу Фаюб во бихӯрем. Бобоҷони чёрт, тура отчество чёртов аст. Бобоҷон, якум одаме ҳастем, ки ай крышат наметарсам, ҳақиқатам мебурам, гап мезанам, то охирам мерам. Бобоҷон, нашудашт ӯ хатогиҳое, ки бародари фарзанди миллати тоҷик кард. Ман колияи тоҷика дар назар дорам. Як чи шунавида мегӯянд, ки Худоҷон зинда бошад. Бечорара пишти панҷара бурдиш, ки намуда доказать надошт, ки пул ҷиқидӣ, намура пишти панҷараш кардӣ. Лаънатӣ, то чанд қадр фарзандои ин миллата пишти панҷара мекунӣ, миёношона мешиканӣ, депортатсияшон мекунӣ? Ну, ту як бор мехостӣ, ки мара депортатсия кунӣ, ки натонистӣ. Бобоҷони 88, натонистӣ. Аки и плане, ки шумо кардин, яке биромади, хирсан видео кардӣ. Бобоҷони 88, боз як картинка мемонам и барои хитай. Ҳамватанони азиз, ира намехостам дурун шуда, оҷа 11 нафар, як нафар шуд, як одаме, ки ранги чӣ ном дорад, ба ном мухолиф Шарипов Ҷамшед. Чанд бор гуфтам, ки ай хат каштагӣ ма набуро, набуро, буромад, буровардем, ишомош додем. Инаи одамшани мемонам дар рӯи экран, тамошо кунед. Ин ай дуруни хонаи бехатеве аст. Ишани ай хати каштагӣ ма берун шид, ҳичи гап не. Бобоҷони чёрт, ман плани шуморо хуб медонам ва ёд набуро, тупой. Ман диплом дорам, бобоҷон нашудаш. Дар кортона биёен, ман чӣ ба пеши шумо барам? Ман мерафтам дар уҷа юрист, уҷада ӯ такариши дигараш чим дорад, лангариву дигар дигаш. Уҷада бояд мо разбор кунем, китифгирӣ кунем, баъд тавоёшона занг бизанам, ки на худаш омад, офиси мо зад, даромад, моро угрожать киса. Баъд чӣ кор кунанд? Кӯшиш кисанд, ки Исоқу Фаюба депортатсия кунанд. Ну, ман тупой нестам, бобоҷонаш. Агар тум бифурад, ки мара бибинӣ, посольство, пожалуйста, ай номшон гап мезанӣ ку, ман запись дорам, консулство мегӯй ку, пожалуйста, бобоҷон, ҳамин гапа даруд мегӯм, дар дурун посольство мегӯм, ки як чёрт, як биз одаме. Бобоҷон, нашудаш, ту лаънатӣ намедонӣ ман ки ҳастам, тупой. Бобоҷон, нашудаш, охи ман чӣ қадар, охи ман намефаҳмам. Бобоҷон, ту тупой боши, ман тупой нестам. Вақте ки ман бирам, разбор бихоҳӣ нахоҳӣ мешавад. Гунаҳгор маем, ки ман рафтам. Дакотуна биёем пеши мо. Мо ягон чиқрида нестем, мо номери телефон дорем. Мо ҳар рӯз аки бахшиш зиёд го вақт эфирома гузаронида наметавонем, хай мо пишти зиндагӣ ҳастем. Ҳамватанони азиз, ҳама медонед, ки мо ҳақ ҳастем, мо тоза ҳастем, ки имрӯз танамон кесанд, ки дар кухни мешинанд, дар иҷа мешинанд, чӣ хеле бошем набошем, ҳалол кор мекунем. Бобоҷон нашудааст. Лаънати турси ки бача дар худаш нест, ту мебурӣ гап мезанӣ, ту дигар хел бифаҳм, ту бобоҷон. Ту имрӯз ай хонаи худо мегӯӣ, ай чиқри ай мо метарсӣ. Шумо ки ҳастем, ки ман шумо битарсам? Ки ҳастем шумо? Бобоҷон нашудааст. Ман дар территорияи Российской Федерация ҳастам. Бисёр тавоӣ дорӣ. Як бор бурден ма. Як бора бурден ма. Ну натонистем. Юра ганда зур шумо агар дӯстони азиз. Бобоҷон хушвак медонад, ки ман чӣ план дорам. Ман план дорам, ки як офисак центри Москва да. Бале, дер шидеса, не ки ҳамаш хуб мешавад. Кӯшиш кардесам. Кӯшиш кардесам, ҳамватанони азиз, ки як офисе кинем, ки ҳамин камтар мардум муҳоҷира ёрдам бидем. Аида бобоҷон намефора. Намефора, ки одаме ки бура ҳақиқата гап зана. Бобоҷон гуфтагие, ки кадом тоҷике ки зидди ман гап мезанам, ӯро ман мекашам, мепартом. Но бобоҷон, хато мекунӣ. Размер ҳар хелай. Бобоҷон, ҳар хел мешава размер. Лаънатӣ то қиртиқта мерава. Гарантит метам, бобоҷон нашудааст. Мефаҳмӣ? Ай дур гап наза. Ман шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Дар кисат паспорти дигар давлатай тари гап задеси, кисаи ма дар паспорти тоҷикия, яъне ки ман фахр мекунам. Мефаҳмӣ боз? Вақте ки ман тара проститутка гуфтам, ки паспорт чӣ чим дорай? Аёдам биромад, вақте ту мегӯӣ, ки Исоқу Фаюб ман гапзанта фалон мекунам, биё охи бирем посольство охи. Гу ки ҳасти ту? Каштар мегирӣ, чӣ кор мекунӣ, биё посольство бирем. Ту тупой охи, ин корҳо мара намезебад, долбоёб, ман бандит нестам. Ки биём дар як давлати дига, дар центри Москва, ки дар Подмосква биём кашталгира кунем прямой эфир. Ту ёбнутый, что ли, а? Долбоёб. Ин коре ки кардан се чор нафар бас набуд. Айб шарман намехоҳам, ман медонам, ки шумо клоуни. Бобоҷон нашудааст. Бо мегум, ҳамин гапа дар посольство мегум. Ой мо лаънатӣ. Ман ба ҳар як гапам ҷавоб медиҳам. Мардум медонад. Ман мехоҳам, ки қатъи ту именно амнияти Душанбе даво бихӯрам. Ки ман бесоҳиб нестам. Бобоҷон нашудааст. Ман бесоҳиб нестам. Мефаҳмед? Ман соҳиб дорам. Ман гражданини Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. Мо во мехӯрем, бобоҷон. Ту маро бовар кун. На посольство кадом шаҳру ноҳия, на вилояти, ман ҷумҳуриявӣ мехоҳам. Ё ки посольство, марамат консулство мегӯӣ ку? Ман қади консулство зур ҳастам. Любое время, любое время. Ин пеш консулство нахи телефонам мегирам, мегӯям, ина чорта дидем. Ина. Ман ба гапам ҷавоб медиҳам. Бобоҷон нашудааст. Тупой. Як фарзанди миллата бурдӣ, лаънатӣ. Ака худо зинда бошад. Якча бурдӣ. Паставиш кардӣ. Ҳамон коре ки кардӣ ба ҳамон занак, ҳама чи ту лаънатӣ, ту қуш ҳастӣ. Ту қуш ҳастӣ. Худоҷон, ин фарзанди миллат зинда бошад. Ман бисёр чиро шунавидаму гуфта наметавонам. Бобоҷон нашудааст. Не тупи, чурбан. Так, главный крисора на экран бигирем. Ёшите. Так, мардуми шарифи Тоҷикистон, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Хоҳиштон мекунам. Мо бояд якҷоя шем, то чанд қара ин крисо моро истифода мебарад. Ҳамватанони азиз. Рӯи рост мегӯяд, ки Муҳаммад ТВ бародари ман аст. Охи мошенник мошенника дастгирӣ мекунад. Мефаҳмед шумо, ҳамватанони азиз? Ай пацане ки Муҳаммад ТВ соли 1991 буда, ҳамғоли ман буда, юрист тамом карда буда. Юристи фаршивӣ. Беха ТВ. Ман як гапо бегум, хушак фикр кун. Кӯшиш кун, ки духтари прокуратураро зур наёб. Ман кори ягон шаҳрванд, ягон кори бад карда нест, ки ман туда мекунам. Эҳтиёт ки, просто эҳтиёт ки ами кнопкае да як меҷихм, ами автоматически картинко боло мебурояд. Ту мара фаҳмидӣ. Ман номери телефон дорам. Агар ман дар кортон бошам, биёем пеши ман. Чӣ ба якта занг намезанӣ? Ай пишти экран зурӣ мекунӣ. Ман тупой нестам. Дар кортай каштал мегирӣ, чӣ кор мекунӣ, биё пешам. Ҳамин рӯзо мардум мара дидесан. Ина насиб боша, рӯзи ида ман дар Москва мешавам. Биёен, дар масҷиди проспект Мирво мехӯрем. Биёен, ҳамат биёен. Ҳамҷа ман эфир мекунам. Агар шумо долбоёб бошед, ман долбоёб нестам. Ман диплом защищать кардаги ҳастам. Чурбано. Марҳамат, дӯстони азиз, бо имрӯз эфира камтар як соат бори бизгаронем. WhatsApp дар рӯи экран зиям минут. Так. Бобоҷон 88, чӣ да вомехӯрем? Чӣ дар курами разбор? Ман ранги чӣ намекунам. Консулствода. Биё вомехӯрем. Ё ки рӯзи чӣ биё? WhatsApp. WhatsApp дар рӯи экран. Мардуми шариф Тоҷикистон, барои именно қиморбозо мо имрӯз эфир дорем. Ба фикрам, ин чандумай, як эфири дигар мондагӣ ҳастам. Рӯзи 28-ум охирон эфири мо. Но мо коромона анҷом медиҳем, то охира мерем. Ман бисёр документҳошон дасти ма дастаи ӯ. Бародарои азиз, насиб боша, барои роз будани Муҳаммад ТВ, барои роз буданаш мо, насиб боша, бо як қоғази дигар пешниҳод мекунем, ки лаънати розыс дар як ҷоя шидан дар кор аст. Ҳамватанони азизи мо, ӯ қайдигашон мондагӣ нестанд инҳоро. Мо то охира хоҳем рафт. Барои иё имрӯз ман эфир дорам, бубурен, гап занем. Баъд насиб боша, рӯзои 27 ё ки 28-ма, агар хато накунам, як эфир дигар именно барои ҳамин се чурбане, ки дар рӯи экран дидесе, Муҳаммад ТВ, ӯ главный крисав, Беха ТВш. Баъд ман, дӯстони азиз, бисёр коро мондагӣ ҳастам. Ман бояд барои президенти Турсия бояд ман мнение хума бояд гап занам, как як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки имрӯз ӯ ранги бобоҷони ҳатули мо, ӯ ҳатул оппозитсияи главныйра коррупсия гуфта пишти панҷара бурд. Нағз меда, ӯ баъд ҳами хештавори бобоҷон набоша. Иҷа барои Ғаза, иҷа барои Эрон бояд мо эфири хуб бояд бизгаронем. Но мо коромона уже ҳама чи ма анҷом додам, дӯстони азиз, ҳама чи пешниҳод кардам. Як заявление дигар именно барои роз будани Муҳаммад ТВ ма пешниҳод мекунам. Насиб боша, шумо метавонед, шумо медонед, ки ман ҳама чиро шумо метавонам. Ҳамватанони азиз, барои мо пешниҳод мекунем, насиб боша, барои зур буданшон, барои ки ишо метад худо якм. Насиб боша, ман агар Москвам роим кунам, рӯзи 30 мега Москва мерай, агар бирам, ман ин масҷид прямой эфир мекунам. Барои ман ҷое ки бирам, эфир мекунам, барои душманон мекунам, ки ман ҳаминҷа дадаем, биёем пеши ман, айдур дод назанем. Исоқ Фаҳиму аймо мегирезад, тай ҷоида медурам, мо озод ҳастем. Барои ҳамо, дӯстони азиз, ҳар занг назанем, ки эфир, эфир ду эфири дига именно барои конкурсгузароно. Баъд насиб боша, видео мешавад, мо ответ мегирем. Ко ответ агар як ҳарф мада маъқул набоша, сразу мо генерали пешниҳод мекунем. Мо ҳам ки зина зина вақт дар кора. Дӯстони азиз, занг мезанем, чӣ шид, чӣ шид, чӣ шид? Хоҳиштон мекунам, вақт дар кор аст. Чизе гуфтесам, ман пешниҳод кардесам, алоқа уже ҳаст. Хоҳиштон мекунам аз ҳамаи шумо, ба сабр бошед. Телефонотон намегирам. Исоқу Фаюб тарсондан мара, ҳеҷ кас наметарсона, ҳеҷ кас мара наметарсона. Ман то охирам мерам. Коре ки ман зидди Иқбол кардам, бисёриёт Занг задин ҳами ки, ҳамватанони азиз, охи камаша як ҳафта, 2 ҳафта, 3 ҳафта, як моҳ, 1,5 моҳ. Ман Муҳаммад Иқболда барои рост додан 4 моҳ давидам, 4 моҳ. Ман гарантито метавонам, 1-2 ҳафта пас ҳамаш маълум мешавад. Ном фамилияшон наёфтем, чӣ гапай дар Ҷумҳури Тоҷикистон, ҳамаша ёфтем, ҳамаша. Ӯ чумои крисаи Бобоҷон 88 лақидеса. Дӯстони азиз, охи як чиза бифаҳмед шумо: як бачамона бурдан, охи як бародари тоҷика бурдан, бурд. Охи ман тупой нест, охи ман бурам, мара ҳама механдан. Охи ба ду пои худам рафтам, охи мара намезеба ин кора. Кадомиш каштари мара гирифта не бирава пасоса бигам хинахи рус. Ман эфир карда такси мехамбо, агар зур бошанд ино. Оҷода барои бисёр корошон ванҷиё мара занг задисан. Ман гуфтам, ки агар як борига мара занг мезанед, мо ванҷӣ, мо возакунем, мо ваи, мо ваи. Ман гуфтам, шумо агар як борига занг мезанед, болотон заявление менависам. Паданатон мада плевать, бачаи кӯчаи бандити хрени касе боши набоши, мада плевать, касе боши набоши. Барои ҳамо хоҳиштон мекунам, эфири имрӯз бояд эфира бизгарам. Ассалому алайкум, бародари азиз. Ва алайкум ассалом, бародар. Мо эфир даем, бародар. Гуфтесае, ки як шаҳрванди моро бурдан. Кира бурдан, ака? Дӯсти азиз, нами як гапай, бародари азиз. Нами ози Бобоҷон 88 видеообращение карда, ки биё, во бихӯрем, биё кабинет, ки уже мара сразу фаҳмодан чӣ гапай. Иҷа Беха ТВ ва Муҳаммад ТВ гуфтаги, нами проект кардагиян, ки о бале, бародар, ай дурушон сурат мегиранд, ки Исоқуфаи биём ҷа разбор мекунем. Гнагорай ку омад, офис дуромад, разбор кард. Тавоёшон занг мезананд, мегирам, мебарам. Ман мегӯм, ки эй ахмақ, якумш, ман диплом дорам, ва дуюмаш, ӯ хатогиҳое, ки бародари мо кард, Коля тоҷике, ки бурдем, поставить кардем, ҳама одамона набуд, ака, ягон доказание надоштам, лекин амора пул ҷиқдам, бурдам, пишти панҷараш кардам. Боз мегӯям, ки ай дунё гузаштагӣ, аки 100% нест, аки Худоҷон зинда бошад. Ман гуфтаестам, ки ӯ хатогиро мо дига мо намекунем, мефаҳмем. Як бародари тоҷика гуфтеса, бурдан, ҳамун Коля тоҷика дар назар дори, ака? Бахшиш, бале, Коля тоҷик, Коля тоҷика дар назар дор. Ман як дика занг зад, гуфт, ки хеле намехоҳам гап занам, Худоҷон зинда боша, меган, уже чи нест, бале. Нисбати ҳамин, нисбати Муҳаммад ТВ, Беха ТВ, мақсад чанд қад шикоят, примерно чанд нафар шикоят? Намирӯз, бародар, бародари азиз, ман як камтакак мазам нест, ман намехостам имрӯз эфир бикунам. Намирӯз аму рости гап, ман як здани буромадам, ина, акаҷон, илтимосат мекунам. Ами вақте ки ту буромадӣ, уже мора файро кесам. 5 моҳ, 6 моҳ, 8 моҳ пеш заявление карги будан именно Муҳаммад ТВ. Ака, мега, розыск дай. Рафтем, гуфтан, чи кори мо чише? Гуфтан, розыск даем, одам дар Тоҷикистон розыск дай. Мефаҳмӣ, бародар? Мада 21 нафар ай Тоҷикистон занг задагия, ки 21 нафар ай Тоҷикистон занг зада, ки ман аризаш навиштагим иланатида як ду се рӯз. О, бародари азиз, ҳаф оз мегум, бародар, ман дар нест, 700 чанд нафар мехоҳад дар Россия ира боз заявление бинависам, мефаҳмед? Уже як нафарш рафт, як нафарш рафт, уже як модар, ки ба забони русия хуб гап зана метавонад, гражданини иҷай, 1,5 сол пеш мошини буридагиай, ҳозира мега, телефон мара намегирам. Ҳамаша фаҳмоду гуфтам, биёин, ака, мара камта ёрдам бутина, худат русия мефаҳми, бира заявление ш бинавис. Ҳамаша гуфтам, гиҷо гиҷо. Гуфт, ман пагада мерам лаънатира, гуфт, аризаш менависам. Чанд нафар, ака, эфир даёзӣ? Эфир, бародар азиз, 603 нафар. Овозои мара ба фикр мешнавам? Бале, бародари азиз, бале. Ҳамунҷа баъзе ҳамин блогерҳо гуфтесанд, ки ба филм Бобоҷонам гуфта, ки то что дар кай подвал видео мекунем, дар куҷо видео мекунем, мисоли гап, дар даруни кафе видео мекунем. Ӯ рӯз видеои Бобоҷона чӣ кардам, гӯш кардам, ака. Ман Бобоҷонам дар он Ютуб мебинам, хеле аслан намедонам, намешиносамша. Не ки, ака, вақта нағз мешиносам. То что худ, ака, 100% прав и, дар куҷое ҳасти нести, зато нони ҳалол мехӯрӣ, мақсад кори, мақсад меҳнати ҳалол мекунӣ. Ягон каса ранги ҳам Бехативӣ ва Муҳаммадтивӣ фан намекунӣ, пула бигирӣ, рада ягон. Бародари азиз, бародари азиз, бародари азиз, ҳозир ман командировка даем, рӯз корим 6000. Ман ҳама чи ман мегӯм ҳаматонон. Ҳозир гостиница як рӯзам бести чӣ мекуна? Регистрация мекуна. Ман ҳамин хонара се нафарем, як адвокат, ду юрист. Мо дар Санкт Петербурге ҳамин хонара мо 4500 гирифтагием, бародар. Ҳозир гостиница барои чӣ мо як хона гирифтем, ки як ҷоя бистем? Барои ки ҳозир як рӯз хоб регистрация, ки ман 3 моҳа кардагӣ ҳастам, 15 000 да чӣ мешавад? Месӯзад. Барои ҳамун. Анами ака, яке аз ҳамн нишонаҳои мақсад тараф будана, нишонаҳои. Ман, ака, охи ҳаққам ва гиҷои да бошам, набошам, ранги Муҳаммад ТВ, ранги Муҳаммад Иқбол, бахшиш зиёд, ман метавонам картинка бимонам, бародари азиз, ман метавонам. Но чӣ дар кура? Мардум ҳақиқата гуфтан дар кураст, бародари азиз. Пулам ҳалоле, бародар, налог и ду давлатам меспорам, бародари азиз, мефаҳми, акаҷон? Охи ман чӣ бигӯям? Охи ман ишон бутам, бародари азиз. Ака, намешиносам, ба фикрам хиёл мекунам, ки ҳама ягон, короче, чи оли хта нағз намешиносам. О, мешиносам, бародари азиз. Ман як кӯшиш мекунам. Бобоҷон, ака, чӣ хел гумози бо айнои бобоҷон медон, ки занзеса ванҷиё, ман медонам ванҷиё ки ҳастанд, бо ҳар як подмосковье бо дорам. Иҷа бо во ванҷӣ боша, во ванҷӣ боша, ман, бародар, тоҷикам, мефаҳмӣ? Бале, ҳаста ки шаҳрванд, ҳамватани азиз, ҳар як ами шаҳру ноёда ами ҳастанд одамое, ки ами тоҷикои хумо. Раҳмат, раҳмат ба падар. Ман гуфтумшон, ки агар як борига занг мезанем, лаънатӣ, дар болотон заявление менависам и крышатам меёвам, ту ки ҳастӣ. Неки кадоме боша, набоша, ванҷия кадоме ҳаст, неста, мисоли гап, тоҷикай, бародарои моая. Ҳо, ман мегӯшонам вақто ки бале. Ҳамо гӯш кеса бошан, агар набояд ихе кунанд, мақсад, ноҳақӣ накунанд, мисол агар нисбати худат ай пишти ӯ, мақсад, ӯ неправ ай, ту прав и, мехезам, мисол гап, ба ивази ягон пул ё ба ивази ягон ваъдои дурӯғ, мисоли гап, хата угрожать мекунанд ё мақсад, мавриди ҳадаф қарор мегиранд. Ин кори нодуруста. Не ки ака, худ лака, мақсад, юристи, мақсад, медонӣ, камото маълумот дорӣ дар тамоми соҳа. Не ки ака, кадомиш занг мезана, ҳамн фақат. Запись, бародари аз барои защита и худам, ки пага як гап паншид, ман ами мегӯм, ки чизе ки данашон буран, данашон маҳкам кардан мегирем, бародари азиз, мефаҳмед? Вақте ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳамватан, мо эфир даем, мо эфир даем, и эфирай, бародар, мора 711 нафар тамошо киса, бародар. Ҳама қумоти рефе, ҳама қумоти Ҷумҳури Тоҷикистон нигоҳ дора, има дар назорат ҳастам. Ба ҳар як сухану ман ҷавоб медам, мефаҳми, бародари азиз, ки ман на айрӯи варақ мехонам, ман на айрӯи варақ мехонам. Ман метавонам бинависам, бибурам, лулулулул када бигардам, но ман дидесам, бародар. Вақте ки модар занг мезанам, мега: «Бачаҷон, ман 68 солаям, бача», мега, «бачаи майдаким 32 сола, 150 000 ойлик мегирад. Мо», мега, «эшонем, оташа ҳурмат мекунам, қатъи бачаҳо кор мекунанд, нами чи стройка, дар ҷои дурунианд», мега, бача, мега, як минута, ниёки, гӯш кун, ниёки, и Муҳаммад ТВ шаҳрвандоро куҷо бурдеса? Гӯш кун, бародари азиз, чӣ хел модар гап мезанад. Оташа гуфтиян, ки бача қимор бозӣ мекунад, ай Муҳаммад ТВ се мошин пул роӣ намекунад. Ман мегӯмош: «Э, бачам, отата хафа накун, отат касалӣ шид, отата ҳар рӯз дар масҷид гуфтесам, гуфтаи ман амо отама фалон кардагиё, мара ғам натем», мега, дод мезана синмо, мега. Ниёко, ҷавонои мора ба кадом роҳҳо бурдесан? Ҳамара псих кардиян, ҳамара наркоман кардиян, ҳамара игрок кардиян, ҳамара банкрот кардан, мефаҳми, бародар? Ҳамин масъалаи чиш аз нас хеле хеле характер ам доранд, то что ташкил мекунанд, ягон каса маблағгузорӣ мекунанд нисбати. Бандитизм, ман мегӯм ку, бародари азиз, ман, муҳтарам генерал, да ман навиштам, ки ҷара ман бандитизм дидесам, ки ҳамватан ҳасте. Барои чӣ нестай, дӯсти азиз? Ман ба ҳар як суханам ҷавоб метиҳам, ҳам Российский Федерация, ҳам Ҷумҳурии Тоҷикистонда, бародар. Ман дидесам. Зинда бошӣ бародар, дар ҳақ дуогӯ бош. Ман ҳамин ду нафарака якам така гӯшошонам бикашам, бародари азиз. Худат ака мақсад чизе кардесай, ҳама чи видео мешавад, чизе мешавад, ҷа мардум тамошо мекунанд. Иҷа ҳастанд шахсое ки бо таҳлил мекунанд. Леки ака мақсад ман худта тамошо мекунам, ман як подписчик, ман як шаҳрванди оддиам, як таҳлил мекунам ака, ҳамаи ҳамун рафтору, ҳамаи ҳамун мақсад гап задану, ҳамаи ҳамун корот, ҳамаи ҳамун характерам бигирем, дар общий маҷмӯъ бигирем, ба манфиати халқай, ба манфиати давлатай. Мисоли гап ҳамин мошенникоро мисоли гап таъсиррасонӣ ки эсай то что ҳамин коршона бас кунанд, мо дар плюсай. Мисоли гап пурраи одамое ки гумроҳ гаштагианд, мисоли гап 10та мехаранд, яке якбора 20та мехаранд, хиёл мекунанд мошин мехарем, яке ҳамин 2 сум пуле ки кор кард бояд рӯӣ кунад ба падару модаршаю ба зану фарзандша. Аймуро ҳам мисоли гап ҳамвора мегардонӣ ака, раҳмат, гап нестай. Яки ёро ака пеши рашона, ёра сахт буги, пеши рашона буги ака, мақсад ки аз ҷиҳати агар динӣ ҳам бигирем ака, кори хайр ки эсай, аз ҷиҳати қонунӣ ҳам бигирем ака, 200% парафи ака. Зинда бошӣ ки мефаҳмед, бародари азиз. Хуб ака, саломат. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Барои дӯстони азиз бисёр бояд менависем, ман гуфтам ки уже 100 чанд нафар барои патент мардум занг задеса. Ман мегӯям Муҳаммад ТВ иҷода причом. Вақте ки мебуроянд Муҳаммад ТВ ва Беха ТВш, хушона дрондесан ки 10 000 парто 20 000 биги ҷошда. Ма патент ма нагирифтам, ма уже пул патент ма монда. Ба чикор мекунем? Бе се чор дига патент раста ку 10 000 партомаш, 10 000 мепарто лаънати дига намегирад. Як ҷо меёва бечора, бечора ойлик да. Ба патентш месӯза бечора. Уже 100 чанд та дига ман ҳисобш накардам. Ака патентум сӯхт, пиштаим паданат, модарша фалон кун, дай мои шариф Рамазон. Эфан ҳамватанони азиз. Просто мо так гап намезанем. Салом алейкум. WhatsApp салом алейкум. WhatsApp салом алейкум. Салом алейкум WhatsApp. Гап за бародар. Гап за. Ай навиштан бубурен гап занед дӯстони азиз. Мана бисёр корҳо мондагӣ аст, ҳамватанони азиз. Ман ҳар рӯз эфир гузаронда наметавонам, дӯстони азиз. Аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Ман кор ма то охира мебарам, то охира. Хоҳиштон мекунам. Эфир марамат бубурен гап занед. Телефон чараш мечун. Салом алейкум, WhatsApp. WhatsApp салом алейкум. Шили худам чита бикш бародар, YouTube да бикш бародар. Шили худам YouTube да бикш бародар, оз обратно мейсай. Гап за бародар, гӯшит кесем. Шили худам бародар. Мақсад барномаи тамошо мекунем, ягон хизмат бошам, мо ҳамиҷоем. Зинда бошен дӯстони азиз, зинда бошен. Дармон дуогӯ бошен, ҳамаш хуб мешавад бародари азиз. Ягон чи вора ягон чи аҳамият натем. Ай машинкора буроиса беҳтарин корро мекунӣ худат. Бародари азиз, хай кори мо ҳамияй, бародари азиз. Мо кӯшиш кардесем, ки ҷавонои мо барои хуб раванд, бародар. Падар модарошон дар оҷа нигоҳшон доранд, мефаҳмед? Бачаҳои ёши мо бисёриёш фикр намекунанд, бародар. Бисёр фикр намекунанд. Просто дилм месӯзад, мефаҳмед? Мо бояд 10 сол, 15 сол пешмона бояд мо фикр кунем, бародар. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Зинда бошед, дӯсти азиз, зинда бошед. Салом алейкум, WhatsApp. Ва алейкум ассалом, бародар. Шукри худо, бародар. Овозо созай, бародар. Бале, гӯш кесем, бародар. Бародар, Умед Офисал общий уже 13-14 та шид, бародар. Умед Офисал ҳаст, бародар. Ман оз ҳамин главный ду нафарша ман ответ яму аризама бигирам. Мо ҳамашда, бародари азиз, ҳамаша зурмон мераса. Оз, бародари азиз, физически наметавон, бародар. Барои Муҳаммадтв беҳад бисёри баъд ман рафтом меистам. Хоҳиштон мекунам, бародари азиз. Барои уш, барои Умед иш ҳамаш, бародари азиз, вақт дар кора. Мо мекунем ёра ҳамаша. Мефаҳмед, бародар? Главный ҳамин ду нафаранд. Главный ду нафаранд. Мо чораи ошонро мебинем, бародар. Ман дар вақт дем, бародари азиз. Биям ду нафарша камтарака настройка кунем, ба оша буд, бародари азиз. Ош осона. Як рӯза як тиша нобуд мекунем. Як ударда. Хоҳиштон мекунем. Майлаш, бародар. Кира? Хайнам ҷа бугӯш, охирам ҷа бугӯша, бародари азиз. Ҳақ дорӣ, бародари азиз. Марҳамат, бародар. Бале, ҳамаш тамошо мекунад, акаҷон, ҳамаш, бале. Умед Офисал, хуб гӯш ки шаҳрванд чӣ мегӯяд. Гап за, бародар. Як рӯз пеш мара занг зад, гуфт, ки ман пулта рад мекунам, гапам дар ҷавоб мекун, барое ки уҷа вообще дигар система мара фаҳмондан, дигар хела. Занг зад, қатиш гап задам, саҳар ҳавсарӣ будам. Гап задем, гуфт, ки ман пулта пони муқаддари масалан, ки ҳамин рӯз ҷавоб мегӯм, ки пулта возврат мекунам. Пули мара возврат накард, ки сообщениш нависистам, ҷавоб наметад, голосовиш ҷавоб наметад. Читари мардак, ки ман мардак ҷавоб мекунам. Мардак нестанд, бародар, ҳамватан, ҳамватан, овозот камтар пасте. Мардак неста, ягонташ мардак неста. Мегӯям, ку мардак бошем, пула парто, мо мардумро нишон метем. Охир пул пафтесам мардум, охир. Ҳам телеграмш ҳар рӯз ман чикесам. Бале, бародар. Чира, ман баъд ширкат, ки ӯ одамое ки бачаҳое ки конкурс накунем, ки ӯяш нага 20 000 парт, 7000 парту 20 000 подарка мегирӣ, ин 100% дурӯға. Бале, 100%. Барои чӣ ки ман худам дар ҳамон бозӣ кардам, афсӯс, ки иҷа моро фиреб кардам. Бале, афсӯс. 171, 100, 200 каса ҷамъ мекунанд, 7000 мепартанд ба ҳафт нафари ура. Дар иҷа дар голосовой намегӯянд, ки дар иҷа 200, 300 нафар бозӣ мекунанд, аз 200, 300 нафар шумо ҳафт каси 20 000 мегиред. Итари гап неста. Бале, бале, бародар. Бародар, нуша чӣ гуфтӣ? Нумиамро чӣ гуфтӣ? Ман як бор чиз кардагӣ будам, дар байни кадом видеом гуфтагимаш. Рӯзи душанбе, рӯзи, бале, рӯзи уда беҳад бисёр бада мефурад, ки пул то пага бигирӣ, ака. Як минутак видеообращение ки, бародари азиз, ман рута маҳкам мекунам камтар, ака. Як минутак видео, ҳамин гапҳоро як минутак видео ки, пага дар занг мезанам, мега видеоро дарӣ, ки пулта бигирӣ, бародар. Барои ё ман рӯзи душанбе, бародар, рӯзи душанбе ман ариза пешниҳод мекунам. Чор нафари дигарша тайёр ҳастанд, уже именно дар Россия ҳастанд. Як модар мара ёрдам киса, бояд роҳӣ мекард, як нафарша роҳӣ накардиса. Бахши зиёд модарҷон, хайгар нестам. Видеое ки дар территорияи Российской Федерация аст, шумо як минут бародар, шумо ҳамватанони азиз 564 нафар ҳастем. Ҳами чӣ блогеро ки конкурс мегузаронанд дар территорияи Российской Федерация, мо дар рӯи экран мондесем. Мара як намедонам, додар, ака, фарзанди модар ҳисоб кунем, рӯишон ки ман юра тозашон кунам. Қимор запрет аст, как терроризм дар территорияи Российской Федерация. Хоҳиштон мекунам, ҳаморо ҳамаша мада партои, охир ман кор кеса, мада дар кор аст. Як модар қатим кор кесай, тамом. Бале, бародар. Видео ака дар Телеграм ки макам, афсӯс ки Телеграм ма удалить шид. Лекин намедонам дар шумо сохранить ҳаст оё не. Бояд ман қати шумо гап мезадам. Ҳамин ҳози бародари азиз, ҳози дӯсти азизи ман, ҳамин ҳози ман температура дорам, ман хеле гриппам, ҳамин дидесем ки ҳамин чӣ ме ки ман эфирма гузарондесам, бародар, хоҳиштон мекунам. Телеграма, дӯсти азизи ман, ман ҳам Телеграма дорам, ҳам Фейсбук дорам, ҳама чӣ дорам. То Одноклассника мардум навиштеса, ҳамин Ватсап да ман 24 соат дар Ватсап ҳастам, бародар. Хоҳиштон мекунам. Ҳама тарафаш накунед, ака, нимат иҷа менависӣ, нимат уҷа менависӣ, нимат иҷа, охи наметавонам, физически наметавонам, ака. Ҳами Ватсап дар рӯи экран, и Ватсапи кори канали ояндаи миллате, фақат именно барои экстремизм, терроризм ва ҳами мошенникуран қуш кардам. Марҳамат, бародари азиз, 24 соат, соати яки шаб як борак занг бизан, як борак проверка ки ба худ телефонта мегирим, ака. Мефаҳмӣ? Соати 3 шаб занг бизан, телефон як борак попробуй, бародари азиз, мегӯм бале, салом алейкум мегӯм. Худат ҳайрон мешавӣ, ака. Ман 24 соат кор мекунам, ман мехоҳам ёрам нобуд чон кунам, бародари азиз. Ман нафаҳмам ки ҳама ё дар Тоҷикистон гирифтагиам. Биён як ҷо шем кор кунем. Аз чӣ метарсӣ, бародар? Ба хотири ҷавоно бубро як минута видеообращение ки ҳам пулта мегирӣ, ҳам 10-15 нафар дига о мегӯяд палана аюб рост мегуфта ки ё мошенник. Изо кашидан дар кор нестай, бародар. Хоҳиштон мекунам. Бале, бародари азиз, ба хотири ҷавонои мо, ҳами модаро гира кеса, модаро гишнаву ташна, ай саги мо хазор шудаги аст, фарзандошон. Ай саги мо, бародари азиз. Биё фикри ояндара кунем. Ягон ҷой изо нест, ака, пуст мардум биханданд ки як мардаки калон э билет харид, ҳеҷ гап не. Зато ҷавоно ибрат мегиранд. Бугӯ ки ман як хатогӣ кардам, накунем ҳамин хатогиро. Ана ҳамин гапи ту як минута видеои ту, бародар, бовар накун, 200 нафар айрош мегардад. Бугӯ ина ман кардам, ман як хатогӣ кардам. Пуст Худо маро бубахшад, не ки бандаш, не ки ҳамин корро накунем. Именно ҷавоно бугӯ. Не ки намекунем корро, бародарои азиз, шумо. Я нафар дар қинай, бародари азиз, як ҷоишем никто ниё, бародари азиз. Ниё ки як кас одаме биромада ки ҳақиқата гап задесай, уже круг шидагӣ ҳастанд, гуфтагиан ки биё Аюба биёрем, ҷаразор кунам, барем маҳкамаш кунем. Намефуранд ёра ҳақиқата гап задан, бародар. Не худ як мардаки калон, бародар, сурата дидесам, ҷиана дидесам, бародар, ниё ки да, дӯсти азиз, агар биё гап назанем, ака, бародари азиз. Ноҳақ бад ҳастам, бародар. Намехоҳам ки як аз ҳақ дар ҳамин муҳоҷират гап занам. Мо ҳақиқата гап задистем, ака. Ман ягон таш пул талаб накистам, ман меҳтоҷи ягон лайк, ягон чи нестам. Ман ягон видео ба нагуфтам ки лайк бом. Агар ҳамин видеоро 100 лайк бомам, 10 000 одам медурад, ака. Барои ҳамон нисту ман неинтересно, бародар. Ман чизе ки дидесам, намура буромада гап задистам, ака. Мефаҳмед? Просто дар ҷомеа ин лаънатиҳо хатар ҳастанд, бародар. Ҷомеада ё бояд пушти панҷара бояд бошад. Хай, падар модарошон тарбияшон надод, пуст ҳукумат ёра тарбия куда. Ҳукумат государственный институт дорад, бародар. 5-6 сола мешина, дипломш метавон мебурояд. Мо ина тохира мебарем, акайна. Зинда бошед, бародар. Камтар как температура дорем, як се-чор одам дигара қабул кунем, ба ҳамин эфирмона анҷом медиҳем. Зинда бошед, бародар. Зинда бошед. Зинда бошед. Ассалому алейкум. Алло. Овоз ҳаст, овоз ҳаст. Овозатон хубе, бародар? Чон дори аз сози хуби, саломатит хуб? Шукри Худо, бародар, аками эфир ман 2-3 рӯз шуд, мегум бизгам, натонистам, аками маҷбурум, ами ба як чи буромадам эфир. Беҳтарин кардӣ. Азрат нашуд, ами мошеннико бисёри бадам. Чел мега, панҷ билет биги, на бехатеве панҷ билет биги, мега, як телефон подарка. Ами ӯ эфир нагуфтам, як ҳамкурсу механдам, мега, одаме ки кора и кора и чира бовар мекунам, мега, ӯ тупой буданша месанҷад. Ту нахо 3000 да, мега, бихар, бародар, 3000 да, рубл, 3000 да я телефони 9000 подарка. Як ҳамкоро механда, мега, ӯ тупой буданша санҷидеса, ки на самом деле тупой он. Бародар, фикр кунед, охе мардум. Ами мошеннико бисёри бад шидагиам. Беҳад. Бедарвоза, беҳад. Беҳад, азиз, бародари азиз, любой кора кадесан, ака, ҳамин мардума истифода бурдесан, ака. Бахшиш мегирам, кори тоҷика гуфтӣ, ҳамин тоҷикои худмон қати кор кардам, сума надодам. Чанд моҳ кор карда будам, сума надод. Як бор занг задам, ша я намуд гап задестай, ки меги, ки ягон коргари вазбин боша, е, мегу, акай кория мегум, е, ту ки, ту я намуд суми кара гап задестай. Мега, ки ту мана 30 000 те, чанд сума, ҳамаша пурсидестай. Мега, короче, чанд фоизеша ман мегирам, агар ман бурам, гуфтестай. Я мошенник. Бародар. Ҳаму чими аввал, ҳаму коля тоҷика ҳамин нигаҳ мекарди, одами ба ақл памият. Бародари азиз, бародари азиз, касе будан набудан, хай дидесем, бародари азиз. Мо просто гапша гуфтем, ки бале, гапша гуфтум просто, бародари азиз. Ино хиёл мекунанд, ки инами рӯз мебаранд, камтарак рӯз бурдан мегиранд, нигаҳ мекунанд, ки ягон проблемашу намешавад. Хиёл мекунанд, ки дунё ҳамия, я ягон та ягон чи намегам уро. Э, бародар, ҳамватан, ҳамватан, пати бехатевеш 300 000 да фақат чи симат кардагиай дом 300 000 да айкҷо ёфт 300 000-а? Охируша сиёҳ мекунам, мемирам, унам панҷоҳ ина як мошини қимата мефурӯшам. Агар ки конкретно дилаш ба мардум ки бисӯза, мошини чанд миллиона, мега, ҳавайра намеша, ки ай ҷои ҳамо як мошини қимата фурӯши, 20-та мошин мегирӣ. Агар ки ҳавай конкретный боша ку, мошина бисёр мекуна, приза бисёр мена, ӯ хел мошини қимата намемонад аввал. Хе, бародар, э, мо ягон мошинамона дар як давлати дига меян, бародари азиз, бе ягон чи ё дӯсти азиз, оя меро биқапан, шумо медонед, бо чанд хайга тоҷикоро ғам метаҳам иҷода. Бародар азиз, ё бояд садҳо миллион пули налога фақат бояд дуспорани, бародар. Чизое ки мо пешниҳод кардем, ҳамватан, ягонташ бозӣ накуна, иҷода қонуншиканӣ накунанд. Рӯз момута мо зиндагӣ кунем, бародари азиз. Ай тоҷикистон гирехтан омадан, баъд дигар давлат дигар гуфта, ҳеч муна меган, ба ҷои ба ҷои о Исоқ Фаил, ту бузӣ кисӣ. Ман чӣ бузӣ кисам охе, бародар? Ино мошенника, ягон ҷои бузӣ надора. Яъни мошенника фреб мекуна мардума, фреб карестай, мардум намедонад. Номи пайғамбари мара любой кор кеса, дар пеши мошинам задесай, дар тай поша навиштесай, ман чӣ бахаб кунам? Бо меган, алҳамдулилло, мо мусулмонем. Якаша тамошо кардам, селекция номуш меброя, нигаҳ мекуна, приза мегира, ҳуй мекуна, ҳичи нест. Бо дар пушти ҳавай истода, ҳуй кара билета, ба фикрам, ҳуй кард, сразу гирифт, ки призи, ягон призи вай айку, ягон мошин ғалтид, сразу, ба фикрам, ба дастш ба ҷо карду. Беҳад ино ҳилаву найранг дар бисёр ваяну ба хиёл мекунанд, ки мардум туппоя. Ҳами мардум ақл дора, ҳами мардум мебинад, ҳамун чиза зад. Неке гапи ӯ, бародар, ман монда будам ӯра, даже ҳамун чиро ҳуй накарда, уже камерачи гуфтеса, ки холия. Бародар, и гапи бобоҷона гуфтӣ. Бале, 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 гапи бобоҷона задӣ. Бобоҷон гуфта, ки тоҷико тупоянд. Ино акрозиам тоқира да сар мемонанд, худшон миллоимак мегиранд, пеши камерада, пишти камерада, ба худо, ёра, ёра, одамои мефаҳмида мефаҳмад, чӣ хелиам ино. Ҳами ози дини ислома, ҳами алҳамдулиллоҳ, ҳами Я намуд гап мезанам, мегӣ ки ҷун табити барошне ки истини лицоша мефаҳмӣ ку ҷош беа мепароната ба худона хеле одамо. Бале, 100%, бародар, 100%. 100%. Он ҳамо адвокат гирифт барои Колия тоҷик суми дунёра ҷамъ кардан, ами бобоҷонам гирифтан, сума нобуд кардан, кора кашан гуфтан, э сума оли меомем, сума нишон метиҳем. Ҳами хел кашаш кардан, ҳаворо ҳеч ҳечи нагуфт, ҳозира гаштести. Ман, бародар, гарантит метавон, рӯзаш мешава, то аймачи саркаги чиз сбор карги, ҳамаша мебурам, мардум нишон медиҳам. Ман гарантитон метавон, бародар. Ин мардум бесоҳиб нестем, бародар, мефаҳмӣ? Ҳамин хела кори системаи давлатам ба худшам бигем, беҳад кору бориш бисёр. Ҳамин ман магазин доштам, я магазина контрол карданаша ту медонӣ чӣ қадар бигем бошад дабор заказ кунӣ, чӣ камай чӣ бигирам, як контрол кардани магазин ин қадар қина мисол мегирем да, ин қадар мардума контрол кареста, ҳар як таира бигем, ҳар рӯз мардум проблема кареста, ҳар рӯз гап хабара. Ин мошеннико тихария бигем рӯз бурдестиян. Ин ҳами хая ки бигем ки ин ҳами дидиян ки ҳеч ка ҳеч шума мега, дидиян ки фалон фалон одам мошенникӣ кати конкурса гузарон, ягон проблемаш нашид, хиёл мекуна, эй модам ягон проблема намешад, сума ҷамъ карда бигирем, тамом. Бале, бале, бале. Ба яди кас видеошо мекунад, яди кас мебурояд, мо хеле хеле майно мақомотҳо гап мезананд, не ки ӯ Исоқ Фаиба холи дига касо кардан, бародари азиз, холи дига касо кардан ки метарсад. Бояд хелешиян ҳамон гап мезанад ки мега ки як криша дорум, як я одами базбин дорум, фалон одам шиносад, фалон. Эй, хеле накун ки ба худо ягон ҷош меша ку, вақтат меояд ку, ягон чи фоидат намекунад. Вақте ки ту мошенникӣ кардӣ, ҳами як чи мегӯм ки ҳами фарқ надорад, ту закона нарушать кардӣ, ту як сол, 2 сол меша ки 10 сол нарушать мекунӣ, яке рӯзеш меояд ки гармда пушаймон мешавад, баъд мефаҳмӣ дерет мешавад. По-любому рӯзеш мешавад ки меояд ба сарта, баъд дерет мешавад. Хеле одамо бисёрам, барое ки то мефаҳманд уже ба ақл бояд вовремя вақташда бояд калаша кор фарма. Не ки ина ихтиёзи мошеннико бисёр шидагиян. Инора агар инами хел эфир дар набурӯй, нагӯй, мисол инора сари рахшва нагирӣ ку, ино инами давом додан мегиранд, барое ки ҳаст ай одамое ки ай корона қарз мегиранд, билет мегиранд ба як умед, 30 000, 40 000, 50 000 та билет мегирад, мега ки гӯй ман мезанам. Мумкин ки бо қарз кина, як хелеш фуреб кина, ягон тараф ягон сумте гуфта, ягон мошин мегирам, мерам, тамом, дигар зиндагӣ ҳалиш меша гуфта, тамом мегардум дига ҳами Россияда гуфта, я барбари ҳами бачаҳои худо ҳами тарафо Россияда ёхи. Фигри ҳама, фигри ҳамарам як нестай ку. Мисол, бисёрай количествои одаме ки фигр мекунад ки ман мебурам, э ман мезанам, э ҳамсояи ман зад, э фалонӣ зад. Ҳаст ай конкурс. Зинда бошӣ, бародар. Бале, бародари азиз, кӯшиш ки эсам мардума вардорем. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Мо то охира мерем, бародар, то охира мерем, дӯсти азиз, то охира мерем. Зинда бош, зинда бош. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Овозам дар эфир аст? Бале, бале, эфирда. Салому алейкум ба ҳамаи тамошобинон дар эфир радио. Агар ҳамин бобо дромад, дромадани поён дар навиштеса, агар дромад, вая дар ҳамон чӣ қабул кун, мара дар ватсап қабул кун, ман қатъи ҳамон гап занам. Не, апаҷон, як чи аст, модарат мегум, хоҳиштон мекунам, дар моҳи шарифи Рамазон хоҳиштон мекунам, агар ӯ одам қатъи ман гап занани боша, ӯ одам агар чиз боша, мегам ман я минут, барод, я минут, я минут, я минут. Ӯ мегам ман одам дорам, пус ҳама одамош фарёд кунам, биёям мо вобихӯрем қатъи ӯ паланато. Намеган ки ира мо занако тамошо мекунанд, ана бас сар мекунам. Ман хондестам, чизошона дидестам, ман дидестам. Охи, ман намехоҳам ки як кас бигӯяд, бига ки фалон фалон. Охи, модарҷон. Хорошо, тогда ами агар бобо гӯш карда иста бошӣ, ту як бор без фикр ки бада эфиро биро. Тура бояд шарм боша, ки дар эфирои худат баромад мекунӣ. Дар эфирои худат ту аз пули Аллоҳ дуздӣ кардӣ. Доказать кардан, наказать кардан. Бо биромадӣ дар ҳами бо айрӯи мурдаҳо рафте, панҷ-шаш айрӯи беваҳову бечорҳо. Бо ҳозирам номус накарда мебироӣ. Ина ман мегумш ки часпонда реклами рӯз мекунӣ барои 5 сум, барои 10 сум. Ту пули Аллоҳ ғорат кардӣ. Вақте ки ман мегумш ки, бобоҷон, дар эфирои мардум мебирои, гап мезанӣ. Ман мегумш, бобоҷон, бубуро ами масҷид, аму модара дар даҳани падараш фалон кардӣ. Бугу, бобик, бобик. Мегумш, бобоҷон, 88 ту модара дар хонаи худо гуфтӣ, ки дар даҳани падар фалон кунам. Чӣ ба намебуро 2 минута видеообращение кунӣ, бубахши, мега бо як бога фалон кунам. Намҷа мо ман қабулш кунам, намҷа мо разбор кунем, охи модаро ай мешавад. Охи дига агар ӯ шунавида истодааст, дар ҳамин барнома ҳаст, ӯ шунавида истодааст. Бобик, ту бояд вообще дига гап намезадӣ. Айрӯи пули масҷид соҳиби ҳама бизнес шидӣ. Халқ ҳама медонад, ҳамаи мардум, зану кӯдаку то 70 сола, то говара будаги одамо медонанд, ту кӣ дар асл. Ту мехезӣ, дар эфир як касига медрои, ҷазир мекунӣ, ранги кори колияра ҷазир кардӣ, кори уну занака ҷазир кардӣ, кори масҷида. Масҷид самый главный ту гирифтӣ, бировардан дар прямой эфир дорӣ. Ту имрӯз мехезӣ, бо он гап мезанӣ. Ба кадом номусу ҷуръати, кадом номуса ту дорӣ, меброи, дар эфири мардум гап мезанӣ? Инҷа махсус ҳозир барои не Муҳаммад ТВ, барои Бахе ТВ, Беха ТВ рафтест. Нам хоҳари Мадинара, нам хоҳари Мадинара, хай, ҳаму хоино гирифтан, ам бечорара намоша гирифтан, ҳаму фанду фиребш кардан, буроадан дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Не, модар, нобути хай. Парвардигор инора шарма. Ман аз номи тамоми модаро гап мезанам. Унҷа пули тамоми халқ ба фарзандои тамоми халқ буданд. Бурди масҷида дар ким куҷо сохтӣ, бировардан, наказать, наказать кардан. Бо биромадӣ, гап задӣ, бо биромадӣ. Э, номус дар кор. Номус аз гӯшаи эмон аст. Эмон надоре шумо. Бояд дар ҳаво айкай ҳар як тапак блогер мебирояд, қиморбоз мешавад. Бо ёш мразо решави хуни. Модари азиз, охи гуфтеса видео кеса, ки Муҳаммад ТВ бародари ма. Модари азиз, ма чӣ хелос қабулш кунам? Муҳаммад ТВ бародари аму ранги аму ҳаромхӯр охи. Ям хеле издеваться мекунам. Мекунам, мо фахр мекунам, мо магазин кушодем, намечи кушодем, намечи хиҷома кушодем, намечи кушодем, ҳамаш айпули. Ой, барои хиҷома шо ма адена гап мезанам. Бародаро зан зеса, ки пуштомон ҳамаш зардо гирифта. Охи, бародарои азизи ман. Конечно, медонӣ, чандин касалое дар хунои дига одамо. Дар куҷо медицина дар унҷа? Кадом Минздрав ваёра проверка мекунад? Ба як аму 40 каса хунша мегиранд, алиш мекунанд. Модар, вақт надорам, агар намиштам билан семья проверка ш кунам, просто вақт надорам. Ба худо мезанам, мега, акаҷон, пуштум зардо гирифтагия. Парвардигор мекуна ёра проверка. Проверка кун, дар болои сари мардум истодааст. Бале. Шарманда наида, шармандаги дига. Ҳар як кадомеш хиёнат ба халқ мекунад, Худованд шармандашон мекунад. Дуруст. Бо мехезад, биро, биро, мара биро, дар ҳамуҷа гап зан. Охи, чӣ гап мезанӣ? Чӣ гап мезанӣ? Ту дар номуси халқ ту хиёнат кардӣ, дар пули Аллоҳ хиёнат кардӣ. О, холе мекунам, ки, модари азиз, нами чӣ хел бигӯм, яхе гапое ки гап мезанам, ки бояд ман вор ақуратшон кунам. Ман дар ҳаётам ақурат намекунам, барои ҳаму бисёр ҷода ман худам меқапам. Бироe, гап зане, намоне қиморбозора, фарзандотона, фарзандои фарзандои падартона, авлодтона, кӯчагиётона, мӯъминора, тоҷикора қиморбоза ҳаромхӯр кунанд. Бироe, гап зане. Бобоҷон, ай номи консулса гап мезана, иши гап не, мо аз соҳиб дорем. Ма бифаҳмам ой аввал. Айноми кадоме гап зана? Ҳама медонанд. Хиёл мекунӣ, консулство намедонад, ки ами кия? Запись он роӣ кардан, ки мега, ки ман қати консулство зур ҳастам. Модарҷон, мефаҳмӣ, ва ман ина дар рӯи экран бимонам, дорам, ҳамин ҳозир мемонам. Шуно, ман душман дорам, модар, давлати ман душман дорад, мефаҳмед? Не, ман як бурак мегӯм, бурам, бидуром, ой, Москва бурам, як бурак бидуром, ҳамун запись а бимонам. Мегум чӣ гапаи? Дар болои ҳар як зур бо зура. Ба як чун хати ҳамаро нигоҳ кунем. Соҳиб нест. Худо ба шукр давлат соҳиб дорад. Бале, ё ҳам пишти ҳамун кабинетчаҳо гап мезананд, мо президент дорем. Ба як подписаш дакоша хата кашида мебаранд. Просто намехоҳам модарҷон, бисёр чиз гуфтаестам, бисёр чиз навиштаестам, бисёр чиз модар просто душман дорам. Мефаҳмӣ? Ҳукумат душман дорад. Ба ӯра худо метавад. Мардое ки дар ҳамин бозиҳои ҳамин Муҳаммад ТВ инаи садҳо нафар дигарош баромадааст ҳозир як ҳамон бозингар қиморбоз бо 10 канали дига уй кардаги 10 ҳаромхӯр беимони дигаро шинондагия ҳама бироe гап занед, дар каналҳошон надрое, пулои ҳалолтона ҳаром накунед. Бале, бале. Падару модаршон авлодан ҳаромхӯранд. Авлод ба авлод чанд ҳаром уже дар хуни ино хуни ҳаром мегардад. Иқарига ба ино номус таъсирам намекунад. Номус надорад. Ҳами ба фикр назатиян ҳама ҳами модар. Ҳама ҳами назатиян ба худо, ба фикрам. Ман қа фикр. Инора знаменити анамин одамо карданд. Бале, бале, раҳмат ба падар. Пули ҳалолшона бировардан ба ҳами ҳаромора додан. То ҳозира инаи се блогереш ки биромадан ба ҳама ҷо дахолат кардан, пули халқа барои мурда, барои ни, барои нов, ба ҳама гирифтану баъд гӯшора тай тоқитанд дунбора хода. Бале. Хиёл мекунанд сами умни аминоа. Умнира надидиан ой модар. Умнира надидиан. Ино на ино валои на илми дунявӣ доранд, на қиёматӣ. Барои ҳамин дар рагои ино хуни ҳаром мегардад. И фарзандошон ҳам хеле ҳаромхӯр. Хуншон ҳаром шидагия. И қайга ба ора салом алейкум намешавад. Кадоме қатъиан ино салом мекунанд, саломш ҳарома инора. Падару модари қиморбозо агар шунавида истода бошед, шумо нонтон ҳарома, хонаҳотон ҳарома, қиёматтон барбод аст. Ин сухани ягон кас нест, ин сухани пайғамбар аст ки қиморбозӣ ҳаром аст. Боз бо мехеза яда тедгаш менависа салом алейкум ака боши, ака ба пеш. Чӣ ба пеш? Қиморбозӣ ҳаромхӯрӣ ба пеш. Фарзанди як мусулмона фиреб кардан ба пеш. Мире ба и рустон. Зинда бошед модар, зинда бошед. Майлаш хоб. Зинда бошед. Бале. Салом алейкум. Салом алейкум. Бародар бисёр бад навишт нафаҳмидам. Бародарам эфир даем гап занем мумкин аст чӣ? Майлаш бародар гап зан. Ҳамин бобоҷони ҳаромхӯр метиши омадагиай 70 ҳазор як бародарро гирифтагиай то ҳозир реклама кардагӣ нест. Ҳамро бародар як аз дигарам занг задагӣ буд. Ай метиши не ки 70 та нагуфта буд бародар, 120 та гуфтагӣ буд. Хоҳишон кардам ки 70 ҳазор ман худам магазинда кор мекунам да. Ман биём пешам магазин қабул мекуням. Метишида бале. Бародари азиз, ҳеҷ гап не охи ҳамун Москва қанес охи бародари азиз. Бача ман кӯшиш кардам ки ҳамаи лаънатиро бубурам мардум на ишоншон бутам. Метиши миём дако шояд Сибир мерам. 70 ҳазор 70 ҳазор мегирад то ҳозир реклама шудагӣ нест. Я реклама 70 ҳазор гуфтагӣ ая? 70 гирифтагӣ 70 ҳазор. Ман унҷа кор мекунам, омада гирифтагӣ. Баша. Мара мегам биё реклама, реклама ки мо мегим не 70 ҳазор падар тонале дид. Ҳамин ҳаром эфир дай барои ҳам илтимос кардам тона ки эфир дай бале, бале эфир дай дӯсти азиз охи чӣ дар кура ҳами разбор чӣ дар кура? Мо эфири мо барои дигар чия? Боз ман мебурам ягон ҳаму кормандони ҳаму номошона мегирӣ ягон гап чӣ мешавад, ман чӣ дар кунам проблема? Мефаҳмӣ? О бем аниқш кунам, барам консулство аниқш кунам, ана баъд ман метавонам гап занам. Аниқ ман метавонам гуфтам мақсад кадом улица кадом магазин. Бародари азиз, баъд эфир мара занг зад, рӯзи якум диюм ман Москвада мешавам, рӯзи якум диюм. Рӯзи сиюм. Рӯзи сиюм ман хайр меом, бародари азиз, хайр як рӯзак идай. Биёем бародар мехезем меом пештон. Тамом гап нест бародар. Ҳамон мехезем, ҳамон одам ки пула додагӣ гап мезанам. Гап мезана, гап мезана, рӯи рост гап мезана, қайтона эфир даме, рӯи рост гап мезана. Рӯи рост ами бародари азиз, ман хима съёмка мекунам, ҳамон бародар гап занад барои мардума ки кияй лаънатӣ. Ва ба айпеш гап мезанем. Ами сармар занг за бародар, майлаш бахшиш зиёд. Хоҳиштон мекунам. Зинда бош, зинда бош. Пролетари одам, оно просто мардум дар шабакаҳои иҷтимоӣ намебуроянд. Салом алейкум. Салом алейкум, WhatsApp. Ва алейкум ассалом, шер. Сози бобои Аюб. Шукри Худо бародар. Ами ман мегӯм ки мара гӯшкида як ами аз сухан мекунам, акай Аюб накши телефонма бу. Не, ам аккурат накунем гуфтам бигир, аккурат накунем бародари азиз, моро мудои ташкиса. Гап зан. Аккурат намекунам мақсад. Ман хоринои ватанам аккурат мекунам додам. А, фаҳмидам. Кира таъриф мекунӣ, кира таъриф мекунӣ охи, а? Бобоҷон Ашудаша таъриф мекунӣ. Не, бобоҷон Ашудаш ҳоҷи нормальный одамай, мақсад Қори Рамазонам нормальный одамай. Идибеки Бохтариам нормальный одамай, вообще ту против инаво Иқболби гап за, против кали мирғ гап за, ман тура бигӯм ки ту шери нари, некем ту мехези одамое ки ватандӯстам против ҳамо мезанӣ. Ман ҳамихта нафаҳмидем, ту худат хоҳӣ набошӣ ака мегӯ. Ака хай бигӯроем, шумо метавонед ки хоҳем бидани маро охи. Ҳукумат эҷода. Охи хай нами ту чӣ да против ватандӯсто занг мезанӣ нами? Муҳаммад ТВ ватандӯстай, Муҳаммад ТВ ватандӯстай, бобоҷони мошенник ватандӯстай. Ман Муҳаммад ТВ та не, ман Муҳаммад ТВ ра намешиносам. Ӯ бахай ӯ мошенник ай мегӯ, чи ай мегӯ, ман вора наидам, намедонам шуна. И ман қиморбозора умуман ай хуб да бад мебинам. И қиморбозошам. Просто ҳамин бобоҷон 88, и бобои Лангарӣ, и Дибеки Бохтарӣ, инаи Холиқов Рамазон, ман мухлисои ҳамоам ҳастам, ай худам ҳастам, ай и аю ман тура нагӯ ки ки ман шинохтум, ман шинохтум, гап зад, барои бобоҷон гап зад. Чизе мегӯӣ мо гӯшт мекунем. Не, ман барои бобоҷонам гап мезанам, барои Рамазон Холиқовам гап мезанам, барои бобои Лангариам, ман барои ҳамиё гап мезанам, ман барои ки ёра ман надидам, ё против хоино гап мезанам. Не ки ту против Иқболби гап мезадӣ, против Калмирғи Ҳусейн Ашуров гап мезадӣ, ҳозир бошад ту фақат капитали одамои ватандӯстдорора ман ба ҳамира фикр кардестам, мегӯям ҳамин қатъи хоино ҳамкорӣ накардеста биши бо. Хоҳиши гӯши хай куя варақ бизанем ку? Консулство қатито неку? Консулство. Варақ биза, бобоҷон аз занг биза пеш консулство бира, ҳамҷа варақшу бизанем. Охи бобоҷони ҳам мега та ки бихе биё мега ина ватра да ина мега биё эфир да мега бибуро мега ту бугу охи ту чӣ хел ту намехези биё хай доказат ки ина аю. Охи биё консулство биё охи. Охи се гӯш ку ту рангу тупой наша охи. Уҷада дига плана. Уҷада дига плана. Ису гӯш ку, ису гӯш ку, уҷада дига плана. Мо тупой нестем. Касе ки мехоҳад мара бибина, консулство биёя, посольство. Ҳамҷа мо гап мезанем. Хорошо? Бихеза ҳамаш биёя. Ман эфир мекунем ки бо дами ишо метавонем мегӯм ина иш ина ия иш ия иш ия. Шумо мара тупой холи накунед. Хорошо? Барои худ бес гӯшт кардем, гӯшт кардем бес, гӯшт кардем бес, гӯшт кардем, гӯшт кардем барои хоин гуфтан, барои ҳамун консулство, ай номи консулство гап мезанед, билен ҳамуҷа ку як варақ мезанем, ман хоинам, хоин нестам. Хорошо? Зинда бош. Тиктокеро бромеса. Ба ном ватандӯст. Салом алейкум. Салом алейкум, аюб чӣ брат, соз нем? Шукри Худо, ман тиктокера дровардем, ка таъриф кардам, таъриф кардам, гуфтем тохират. Э, апа, чи ай бромада акуши, ина ӯ бобоҷон 88 ман мухлисам набу ки ина кия и амия тикток дар группа мешаванд, эфир мезгаронанд. Як минут. Шумо ба ном ват ӯ ядикас ақурат мекунад, иш эс ақурат мекунад, ами хушуна ватандӯст гирифта. Мо ҳама мо ватандӯстем. 11 миллион ватандӯст. Ами 3-4 нафар биромада мо ватандӯстем. Асадуллои Али девна шаяҷа, Водкабек шаяҷа, ӯ шаяҷа мо ватандӯст. Хантона бизанем. Салом алейкум. Бародарои азиз, чӣ хеле качистан? Салом алейкум. Ака, сози хуби, саломат. То соза. Шукри худо. Качиста, чӣ хеле бародаро? Камтар часпидем. Гап за бародар, гӯшт кесе. Камтар часпидем. Сози тенҷи бародар, саломат. То соза. Шукри худо бародар, шукри худо. Бародар, ҳам бехатаре зани шуморо ракм монда гӯйдаги. Ки ба имон бош, ба имон бош, ки чӣ дар кунем гапро гап мезанем. Ай пеш бин хати ма гап занем охи. Худо лаънатон кунад охи. Ура насиб бошад духтари прокурор аз уруш меяд. Мебинем ой. Шумо мебинем. Насиб бошад духтари прокурор ба мегирад. Ман гарантитон медиҳам. Бехатеве? Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Наимҷон. Шукри худо бародар, шукри. Эфирдаем, бахшиш. Бале, эфирдаем. О, ман барои ҳами мошеннико як сухани худман гуфтам, мақсад бирасонем ҳами кори хайри шумо да мо ҳам саҳмгузор бошем. Ин лаънатиҳо ҳами бисёри одаморо ҳам хеле гумроҳ кардагианда, ҳами ҳаққи мардума хӯрда хованд. Бале. Ям ҳами як жалоб бигем ай мобайни халқ да. Ҳами ёру рафиқҳои худман чанд ташам хеле да фиреби ҳамо олуфта шуданд. Бале, пурай бародар. Кая то кая ёи хеле мекабошанд? То мурданшона бародар. То агар ёро мо пушти панҷара набарем, ё бас намекунад. То мурданшона. Бечора мардуми ғариб ҳамҷа дар азоб ай, ҳам 5 сум ҳам ёва бо 4 сум шад. Лесо мегирам, бо ҳамун 1 сум 2 суми мондагишам бо иё мегирам. Бале. Бале. Ҳей бародари азиз, бо мебуранд меган, бо ҳам хоҳӣ набошӣ. Охи чӣ хиёнат ё кадесан ай ҳама тараф. Мефаҳми бародар? Не ки мебура ҳақиқат агар мезанӣ, бо меган ту хоҳӣ набошӣ. Мефаҳми бародари азиз? Хиёнат ки кадесай, ки хоҳӣ, бародар. Бародари азиз. Ҳам бечораи мардум аз сум шахӯрда хованд. Бале, бародари азиз. Соҳиби ҳама чӣ шидан? Ай пули мардум. Ну, мардум худш ҳеч нашидеса, бародар. Ҳам як футболка пикидагӣ дорай. Бечора мегӯиша бо мегӯяд мусулмонем, алҳамдулиллоҳ. Хе чион бугум бародари азиз? Ина бугу. Чион бугум дигар? Дурӯғ ай охи, бозиёшон ҳамашон дурӯғ. Охи мегӯянд алҳамдулиллоҳ мо мусулмонем, бародари азиз. Ганда қарор мекунанд, дӯсти азиз. Ганда қарор мекунанд ки мегӯянд мо алҳамдулиллоҳ бо мусулмонем. Вақти Худо ҳам гуфта эгае ки қимор ҳаром аст, бародари азиз. Хайр. Чион кунем бародар? Гӯшт мекунем бародар. Не та гап зан. О, ҳамёра як ягон роҳш бошад, тезтар ҳамё нест мешидан, гум мешидан, ҳамин ҳаромхӯришона бас мекардан. Бародари азиз, иҷа ки иҷа да якде блогер буд, иҷа да уже бо мо ҳамин мегӯям ку какаш кара як чура биги буко буко бухеста мегӯя, иҷа да уже бародари азиз 3-4 дела мешавад иҷа да бародар. Мефаҳмӣ иҷа чӣ гапа? Иҷа чанд бандид ай, иҷа бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад, иҷа да кришошон бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Иҷа да бародар ой мо хела кор мекунем ака. Хела. Ваъдатон метум бародар. Нест мешавем ба то кришаша, то кришаша бародари азиз, то кришаша алиш мекунем. Мардума тенҷ монанда, мардума. Ба худо дили ма ба ҳамин мардуми ғариб месӯзад. Ҳастай ҷиана кор мекунам, мисол ёру рафиқои худам ҳастай. Худамам ҳамин як умр дар ғарибӣ гаштагӣ, мақсад азоби ғариб ҳамин ғариб худаш медонад. Муҳоҷира фақат ҳамин дарди муҳоҷира фақат муҳоҷир. Худ муҳоҷирам бародари азиз. Ай 2009 муҳоҷирам бародари азиз. Ай 2009 ман муҳоҷирам. Нефаҳмам боз. Намия буромадам бародари азиз. Дилам месӯзад. Зинда бош. Дилам месӯзад просто бародар. Барои мардуми муҳоҷир дилам месӯзад. Ман фикри ояндаи миллат кардисам бародар. Манам ҳамин фикри хита дорам бародар. Биён як ҷо мешем. Мо уже тамом бародар, барои мо чизе буд, мо қонунӣ пешниҳод кардем бародар. Бо бисёр чора андурушон суол гирифтан рӯй кардан, ҳама шумо пешниҳод кардем. Барои Муҳаммад ТВ як аризаи га барои роз буданаш, як проверкаш кунем. Аниқш кунем, ана баъд, дӯсти азиз, бо зур зур мешавад. Ман кӯшиш кардам, ки то ҳамин чи то генерали прокуратура бирава. Ӯ система ма ганда хубам да, бародари азиз. Боз мо ответа нигоҳ дорем. Зинда бошӣ, бародар. Ба сабр бошем, дӯсти азиз. Зинда бошед. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Бале, гап за, бародар, гап за, гӯши кешем. Дар эфире не? Бале, эфир даем. Як савол метиҳам, ака, ҷавоб де, саволам те, ҷавоб метиҳам. Охи, гӯш, ту мавзӯи ма барои чия? Мавзӯи ма барои чия? Як саволот метиҳам. Салом алейкум. Салому алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом. Гап за, бародар, гӯши кисе. Дар барнома, акай? Бале, дар эфир, бале. Бародари азиз, ҳами ман ҳамчун як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам ҳами миненима як бор бугум. Гап за, бародар. Дар ҳақиқатан ҳами хай, ман намедонам, рости гап, хата соз намешиносум. Ҳам мебинам эфиротаву, соз намешиносум таву, ваёшам соз намешиносум. Не ки ҳами, бародари азиз, аки ман кадан дар кор нест. Ҳами Бобоҷон нашудааш ҳар сол як проблема мекунад. Ҳамин чӣ дард дошта бошад? Намедонам, бародари азиз. Бо ҳамин як бор омадем, камтар как ҳами мардума барои рост бурдисем, мехоҳам, ки депортатсиям кунанд, ака. Намедонам, чӣ чӣ дорад, намедонам, бародари азиз, ман ҳайронам. Мақсад, бародар, ҳамин мисол, ман ҳамро намедонам, далели факт доказать ча намедонам. Ҳами бародар ҳар сол ман ҳами ютуба тамошо мекунам, як проблема мекуна, як проблема мекуна, як проблема мекуна. Чӣ мақсад дора, ман нафаҳмидам. Бародари азиз. Анака дар бораи масъалаи наи қимор, наи бачаҳо конкурс мекунанд ку, бародар. Бале. Ё дар ҳақиқатан гунаҳгорам, бародар, не ки фақат як тарафа гуфтан дар кор нест ку. Бале. Мо бародарон худмонам гунаҳгорем. Охи, барои чӣ бозӣ мекунем ам бозиёда? Бибурем, бародари азиз, бигӯен, охи, дӯсти азиз, бифаҳмонем, хеле хуб мешавад. Во, хай, кадиянам кора не ки иҷадам мегӯяд, ки қиморбозу қиморзан ҳар душ як статья дора, як гуноҳ дора, мисол, дар исломам, дар қонунам. Бале. Ҳамхи ҳаста, бародар? Бале, бародар, бале. Мисол, намешавад, Бале. Ҳамин намешавад, ки ҳами худмон, алҳамдулилло, ҳама мусалмонем, намешавад ҳами ҳамамон сарҷам бишинем, бигем: бародаро, хайна, биё, ҳамин корора накунем. Мисол, хай, чӣ дар кор ҳами милиса? Ҳама мусалмон, ҳаму хай, дар ҳамун роҳ рафта, бечора, ҳамура мусалмон. Бишинем, бигем, ки на, бародаро, биё, бас кунем, ҳамин корро зеби мо надорад. Биё, як бирем, як стройка, як дипломата, як ҷои вазира, мақсад, ягон кора, ягон кори нормал кунем. Охи, мисол, ҳамин ба суду милиса, мисол, ҳамин як одам, ака, фақат як хича тоқа фикр кардан дар кор нест. Баъд падар дора, модар дора. Бародар, фаҳмидем гапа дуруст, бародар. Вақте ки ёра мо агар қонунӣ накунем, ё бас намекунам, бародари азиз. Намо як тайгашам гуфтем, як тайгаш Европа бало мухолифаш гуфтем, гуфтемш накунам, баъд қонуниш кардем, картоша барося хуб бурдем. Ана ҳозир бо дигар хе хабидест. Дӯсти азиз, хайр, бикунем, қонуниш кунем. Охи, намешава, бародар, намекунам, мефаҳмӣ? Дар ҳамин масъала, ин масъалаи ҳозир, ки дар моҳи шарифи Рамазон қиморра думша гирифтай, ҳақиқат, ту прав, яка, ту кори хайрам кардестӣ. Не ки, бародари азиз, просто як иҷа як гапи дигае, ки мо ҳамамон фақат бояд як хидмона тоқа фикр накунем. Мо ҳамамон бародарем. Мисол, ҳамаи одам ошибка, гуноҳ дорад. Бародар, агар ёра то ёра, агар то агар ёра 2-3 сол тарбияшон накунанд, ё одам намешавад. Муҳаммад ТВ ҳеҷ вақт одам намешавад, мефаҳмӣ, бародар? Ҳеҷ вақт. Муҳаммад ТВ гирехт омад, Муҳаммад ТВ гирехт омад. Агар одам мешид, ин лаънатӣ одам мешид, меомад, сарша хам мекард, кор мекард, пули мардума бармегардон, мерафт ватан. Яъне омада бо дар як шаҳри дига бо ҳам тариқ қонуншиканӣ кеса. Ина чӣ корш кунем ира? Ба фикри худ, бародар. Бародари азиз, рост мегӣ, рост мегӣ. Не ки ҳами як гап мезанам ман, мисол, ҳами бобоҷона хай видео да мебинем, ман пеш надидам бародарам. Хай, нами мисол корҳои конкретный бисёр як хел корҳое мекунад, ки мара гиря меояд, видеоша мебинам. Мисол, ки мебинем, мусулмони ғайрат дорад, не ки бои хеле проблема мешавад. Ҳамира ман далел, доказать, фактча мехоҳам, ки ҳамин бародар кия худаш вообще. Ой, ман мефаҳмам, бародар, мара вақт будем, ман аз боша Москвада мешавам, рӯзои 31 да Москвада мешавам, ман мерам, бародар. Ира мо куб бигем, ту чӣ мехоҳӣ? Видеоша, бародар, мебинӣ, мисол, гирят меояд мара, на шахсан ман гиря меояд, ки ҳамхе ҷавонмарди тоҷик буда, ки мехезад, даст як каса мегирад, лекин хеле темура мебинӣ, бо хеле чи. Барои гирош, барои бародар, барои гирош навоз гуфтесам, барои гирош 90-100 ҳазор мегира, ба охир видеора мекунам, ба ту гира мекунӣ. Бародар, ту намефаҳмӣ, кияй одам, мефаҳмӣ? Барои ҳам мехоҳам, ки дар ҳақиқатан ҳами бародарое, ки мисол ҳастанд, хайо, дар ҳақиқатан хизмати худшона мекунанд, не ки ҳамин бародаро як ҷо мо ҳамамоне, бародар, е, алҳамдулилло, мо мусалмонем, мо тоҷикем, е, бародар, мо бояд як ҷо бишинем. Не хеле наворои моро, ака, медонӣ, перевод мекунанд, гӯш мекунанд дигар мардум. Бовар мекунӣ, ака? Бале, тозашон мекунем, бародар, намешавад, бародар, мо ҳам кори хонаводаи худмон проблема бишинем, бояд як ҷо маслиҳат кунем, ака, ба анҷомаш бирасонем. Бача, ҳар рӯз чӣ гапай, ба худо, инами мебинем, ҳами чиёра кунам. Ман ҳам ҷавози, ака, шарт нест дар омадани мо, просто ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон я инами чӣ мехоҳам, ки як мнение худман бигӯм, ки айб, айб, ба номи Аллоҳ қасам, айб. Айб аст, бале. Мо метоҷем, ҳамин кора кардесем, бародар, маҷбурем, ҳамин кора кардесем, бародар, маҷбурем. Оё медонӣ, бародар, як гапо бигӯм, акаҷон, на, як гапо бигӯм, багӯ, ки Исоқов Аюб ниё ки айдунош занг за, хай, суратша ман мондам, мега, ки Аюб, вақте ки ту видеошо накардӣ, то 1 миллиона дар як рӯз билет савдо мекарданд, ҳозир ай 18-20 ҳазор зиёд нашидеса. Кори безеб кардесем, бародар, мардума фаҳмондесем. Дар ин масъала тура ман мегӯм, ки любой ҳаққи, бародар. Бобоҷон, амон, бародар, бобоҷон, амон, ман як Москва бирам, бародар, як бирам, бидром, бигӯм, ки чӣ гапай, ҳамин одам чӣ мехоҳад? Мо ҳамаи моро бурдесан, кабинетҳо бурдесан, чӣ гапай? Э, соҳибомон ку, ҳамин лаънатӣ каналала чӣ мехоҳад? Айнами мои шаҳрвандое, ки мо хай биромада якам таракак мардума барои хуб бурдесем, гуфтесем шон: «Э, бародар, пир кампира нигоҳ кун, қимор ҳаромай кунам». Чӣ мехоҳам лаънати ай мо? Биё қати ман разбор кун, биё қати ман як ба як бизар, ман каштали тира мегирам, ман тира миёнта мешканам. Ту ки, ту худат? Хеле хак, бародари азиз, як гапай ҳамин илтимос, хоҳиш мекунам, агар мара бишнаванд ҳам бародароина, ман мегум ба овози баланд, илтимостон мекунам, хоҳиштон мекунам, ҳамин бародаро, ҳамин моҳи Рамазон, хайна, баъди Рамазонам, ака, мо як мода бояд халифа набошем ку, ҳамин баъди Рамазонам ҳамин коро ҳамин намегуфта, значит, накунам. Хайам, бозингароам охи, Худованд ҳидоятшон кунам, анво накунам бози, охи, анворам баъдҳо медроянд, билет мехарам, билет мехарам, баъд меброянд, жаловать мекунанд. Хайами хариди, куҷо жаловать мекунӣ, мисол, нак бози асосан. Бародар, бародар, охи, як гапа иҷода, ки ниё кунда, вақте ки бехатирӣ меяд, ки 20 ҳазор да бигӣ, ҳамин ҷошда 40 ҳазор мегирӣ, мепартои, дига тамом, ответ нестай, бародар. Хай, бояд мардума мо бифаҳмем, бародар, мардума гӯш кунем, охи, бародари азиз. Хай, ҳамин видео та ҳама каса бигирам, чӣ кунанд, бигӯянд, ки бародаро, ҳамин чиз мақсад ҳами хеле ина бигиранд, бигӯянд, ки хай, накунем бозӣ. Ин ҳами, ака, ака, бахшиши зиёд, ака Аюб, худат кори иштирак кардеси, илтимос, фақат як тараф бугӯ, ки эй бародаро, нагирен ҳамин билет, бозӣ накунед. Ҳардуш як статья, бозингар, бози ташкилкунанда, ҳардуш як статья, бародар. Медонам, медонам. Ман кӯшиш кардам, ки ҳаминро давшон кунам, ба мардум айбши коршон мешавад, мардум ора намешавад, бародари азиз. Ҳамин гира, ки мардум пулот бироид мекунад, мефаҳмед, бародар? Мардуми мо сода, хафа нашаванд, сода. Барои ман кӯшиш кардам, ки давшон кунам. Мардуми мо просто мусалмон раҳмдил мешавад, раҳмдиле мо, бародар. Фаҳмидӣ, мо мусалмоно раҳмдилем. Хайр, ки нами бишинем, ку ба худо ҳам проблема ҳам нест, аям ҷози. Просто нами калон мешавада, хеле бисёри баъд дум кашолак мекунем. Ам бишинем, бародаро, худтон сай дорем, мисол подписчик дорем, мухлис дорем, ҳама чӣ дорем. Бишинем конкретно чиста бародарона, бе ҷангу ҷанҷол. Я маслиҳат кунем, бикшенам темора, бирава ки дигар бозӣ мозира даб кунем, бирава ки ҳами худованд ризқи ҳамара дар любой ҷо додад. Аки қимор қатъи наметия ку. Муҳаммад ТВ, агар дурӯғ нагӯм, як 9 моҳ пеш гуфтагӣ буд, бар зантало қасам хӯрдагӣ буд, ки ман мебурам ютуб. Набуромесай, чӣ корш кунам? Набуромадесай. Не, ютуб да набуроя, бародар, беста хай бо дигар контент меган, чӣ меган, дигар чиё ҳаста. Фаҳмидам, не, айнами қимор бозӣ накунам. Мегӯм, гуфта буд, ки ман мебурам, ман қарздори калонам, ман пула чӣ кунам? Охир гуфтам, пула дигар хе кор кита, лаънатӣ. Гуфт, ки ман мебурам, ман безор шудагим ами бозӣ, мебурам. Хай, намекунам, мо маҷбур мешавем қонуниш кунем дигар. Баран 2-3 сола я тарбия шудам ва соз мешава охи. Аю, бародари азиз, шербачаи наматра, шербачаат мегум, гӯш кун, бародар, илтимос, хоҳиш мекунам, ай худат ҳами фақат ба милиса ҳалш накунед. Кери бачатона садқа, астағфирулло, ҷазанако тамошо дорам. Ба милиса накунед, барои мо ҳамамон мусалмонем, падару модар дорем. Ҳами хаста ҳам ба маслиҳат чиз хуб айда. Мисол, ҳам бародар, хай, ҳама ошибка дорад дар дунё. Аки ман, мисоли гап, худованд нишонат, як хеле ошибкаҳои ҳароми калон надорум. Хай, нам як чашм меравад, як чӣ мекунӣ, зино, ҳам зинои чашмам хеле мисол не, ки илтимос, ҳамира бемилиса кунем, ба маслиҳат кунем, бо беҳтарин мешавада барои ҳамин мардуми тоҷик. Бо мо мегӯем, ки бирем дар ҳаму тама, бояд камта хабарш бигирем, камта якак насиҳатш кунем, бо намедонам. Худованд шукр каса ба уҷора, бародари азиз, ҳеҷ вақт орзуам накака. Илтимос, аки хоҳиш мекунем, шаҳрванд Ҷумҳурии Тоҷикистон, ман ҳам дӯстон пеши бар, ина ба худо ҳарди дӯстон пеши бар, ту хоҳиш мекунем, ки ҳами бовар ки, ҳами тирма, бовар ки меган, бовар ки ку ҳами пашмои танаи ман мехеза, хиёл мекунем, ки худам тирма шидесам. Бародари азиз, медонам, о ошибка доранд, гунаҳгоранд, не ки бародар, ҳами кор ки милиса, ки хайо, ҳами худмон ҳамамон бояд бишинем, маслиҳат кунем, чӣ кунем, ҳам милисоам чун истироҳат кунанд, ки ҳами шаҳрвандои мо чун як гап шидиянд, якҷо шидиянд. Ҳам хел аст, бародар. Бародари азиз, хай, намешава, охи бародар, хеле кардем, намешава. Нест ягон кас, ки ҷамъ кунад. Охи мо пасоса бояд файрод кунам, маёра камтар чорашона бибинанд, охи бародари азиз, не ки наоборот. Ҳар бародар, агар то ҳадди имкон боша, ина ҳамчу бародар, ҳамчу акад мегӯм, ина ман мақсад, ман ман 92 таваллудум, калон нестам, ҳамчу бародар мегӯм, ака, илтимос, хоҳиш мекунам. Ман дари Душанбе, ака, занг задесам худа, мисоли гап, ҳамчу як хита, ака, ранги акай хида медонам, ранги бародар оре, ҳамин кор ба милиса қатъи, рости гап, аки хай, аки о ҳал шава хуб ая, не ки ба хубӣ бо дигар бадай. Бародар, мо ҳами як коре кунем, ки мисол бо милиса бо думи як як кори дигар серьёзный бигира. Охи коро, ака, ба маслиҳат мешавад. Зинда бош, бародар, гӯшт кардем, зинда бош. Хайр, бахшид зиёд, бародари азиз, ман бидуни шахси ман ягон тамошобини дар хаза боша, ҳама узри зиёд. Худованд моҳи Рамазон ҳама да муборак, и омад омад, иди қурбона муборак. Худо нигаҳбонад. Зинда бош, зинда бош. Ма бахшидашо наметавонам, минени ман бахшида наметавонам. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом, бародар. Шукри худо, бародар. Ҳами нашоти ҳами ҳаромхӯи ҳагалалат, ман чӣ гуфтанӣ дорам, ҳами то кая ҳамиё ҳами хуни ҳами муҳоҷира механанд ҳагалалатҳо, ҳамиёро ҳами мақомоти Тоҷикистон бояд ки ё ҳамаш ҳам гирди ҷамъ куна, ё як хобчада пур куна, ё бара дар Тоҷикистон, дар Тоҷикистон тирмашон накуна қаданалатора. Дар Тоҷикистон барад, дар як туалет бирезашӯи падарнаалатора, иқа г туалети тоҷикӣ, соф тоҷикӣ бошад, иқа просто г бихӯрану баъд бимирам, баъд ҷони халос шавад. И падарнаалато ҳичи инсоф имон надоранд. Ҳамин мардум як бор фикр намекунанд, ки ҳамун барабане мегӯянд, ки 3000 мега билет дорем ё ки 15 000 билет. Ин капсулое, ки дар дуням барабан то механд, ана ки просто зарб занад, ҳамун призои мондагӣ минус кунад, ки чанд миллион барои ҳаваён мемонад. Ая бозишон 45 то 46 миллиона. Ай одамшон дурун зада, то 45 46 миллион пул мемонашон. Мефаҳмӣ, бародар? Валло қасам, як бор ҳаму суме ки ҳаму 500 рубл, 1000 рубл, 300 рубл, ҳаморо як бор ҷамъ куневу призошо минус куневу баъд итогша бироре, ки чанд сум ҳамо фоида мекунанд як бозӣ шонда, як бозӣ шонда. Бача, ҳами билет, ҳами айб, ҳами аз ҳами бародар ҳаму сигал зад, ҳами айб ай ҳами хиди ҳами мардум ай. Просто ку ҳами бас нагиранд ҳам билета, дигар ҳамун ҳаромоам бас мекунанд, дафт мешаванд, гум мешаванд. Бале, бародар, хайр, чикор кунем, дӯсти азиз, чикор кунем? Ман кӯшиш кардам, ки ҳамун лаънатиро як чорашона бибинам, ба мардум шикоршон шавад. Ба худо қасам, ҳам фоида. Охи, бародар, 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 ниё ки ман кора кардесам, ами биромадиям, бо ами пуштамора гирифтесам, ба ҷои бо бибурӯян, хатим чӣ шаванд, бибурӯян якҷоя бишапе, мегам Муҳаммад ТВ дӯсти май, бародари май. Ман намефаҳмам, ай хонаи худо гуфтеса, ки Муҳаммад ТВ бародари май, бародар, мефаҳмӣ? Ба худо, уже ҳаром то чанда ҷиқидагишон ку дар даруни хонаи худо мераванд, мегӯянд, ки ҳалола, пули ҳалола. Пули худ одат ниё ки ҳамун канали намоян хеле просмотр дорад, хеле одам дорад. Ва ҳамун ҷавонамо чӣ фикр мекунад? Меги, айб дурӯғ мегуфта, ина ҳоҷи ай хонаи худо мегӯяд, ки Муҳаммад ТВ бародари май. Як фикр мекунем, шумо ҳамватанони азиз, як фикр мекунем. Охи, ман бубуром, ира бугум долбоёб, ба мега, ки э бача, рӯ мардака долбоёб гуфтӣ. И кончини долбоёб бай бобоҷони шумо ай хонаи худо мегӯяд, ки Муҳаммад ТВ бародари мо. Ами оз мегӯянд, ки намешава, и хел мекунем, хел мекунем. Ами ман буром гап задам, худат аюб гап задӣ ку, иншоалло мақомоти Тоҷикистон мебинад ку, як рӯзе ки мешава, ки мехезам ё ҳамаача гирди ҷамъ мекунад, ҳаромзодаҳои петухе, ки ин ҷабр мекунад, хуни муҳоҷир сара хӯрдаи судан ҷамъ мекунад, мебарад, дафн мекунад. Дар ягон миллат, валлоҳи қасам, ҳамитари кор нестанд. Ҳами Ютуб дабро, ягон ҷо ҳами хеле нестанд. Бале, бародари азиз, бале. Тоҷика, тоҷик, тоҷика ҳами хеле мекунад, ки охи занг мезанам, мегам, мо ванҷием. Мегум, эй бародари азиз, нест айтари ванҷи, тоҷик ҳаст. Ту иси гӯшка, ту намедонӣ ма киям. Ба мегум, ну чо, ту ки, плевать кайгам, ки ту, чи ту, мо ванҷиё. Охи, худо лаънатшон кунад, як нагаш мебурам, ма фалони фалони. Зинда бошӣ, бародари азиз, зинда бошӣ. Ё намедонам, меша, иншолло. Ин бародари азиз, айнами рӯзе ки биромадем, уже мардум рафта заявление навиштесан ҳар рӯз: акаҷон, гиҷо бирам бинависам, акаҷон, гиҷо бирам? Ина навиштам, биромадам, ака. Э, зинда бошӣ. На мефаҳмам, ки палонат. Против ҳами кора 90% мардум намехоҳанд ҳами кора. Бале, ӯ 10% ранг нами кия, Бобоҷонзодоай, во падараш наала. Бале, хеле паданаto бу ва ёша реклама мекунанд, как-будто ки тамом уже. Бахро, як борами фикр кунед, ки чӣ карда истодем. Бале, бародари азиз, бале. То охира мерем, ака ҷони ма, зиқ наша, то охира мерем, ака. Ранг Муҳаммад Иқбол чумари чо мекунем, ака, розия, ака? Иншолло, иншолло, иншолло. Зинда бош, ака, зинда бош. Ояндаи ё ояндаи Муҳаммад Иқбол Садриддин мешавад. Чумора чумари чӣ мекунем, эйрава. Зинда бош, акаҷон, бахшиш, нахи шумо мекунем, гап нест, акаҷон, мо розӣ, ака. Чизе бигем, ман кора мекунам, ака. Ранги Муҳаммад Иқбол Садриддин чумари чӣ мекунем, мепартанем, шумо мераванд. Муҳаммад ТВ, ки худо бубахша, ки мо Муҳаммад ТВ гуфтесем, моро худо бубахша. Беха ТВ, Бобик ба гуфтаи бародар нахуй мешем. Ҳамин ранги ҳам Муҳаммадигӯ ҳам чумаритон мекунем, мепартонтон. Хорошо, ира ман кӯшиш кардисам, полни худ чумарит мешем, боварам кунед, то кришата чумарит мекунам. Ном насаи ман Исакфаю, ман ба ҳар як гафа месам, чумарит мешем шумо. Ама Муҳаммад ТВ, ой, ман тамом накардам, рожа довольно, ман тамом накардам. О, бе баъдаи Рамазон ай мӯи сар пастела, яъне ҷогада партум, қадига уҷа чумаритит кунам. Ман бисёр гапҳома назадистам, хотир дидестам. Салому алейкум, салому алейкум. Салому алейкум, ака Аюб. Бале, гап за, бародар. Каҷо, бахшиш, телефон мурдак. Сози хуби, дига кору? Шукри Худо, бародар, шукри Худо, бародар. Ака, беҳтарин кора кардасти. Ман дар як ҳодиса, дар як чӣ қатиам Муҳаммад ТВ вохӯрдагиам, дар як калянбар вохӯрдагиам. Мо шиштагӣ будем ва ё омада бачаҳои бисёрӣ, духтаро кабинка гирифтан, ташкили айрӯи миллион хеста ҳамонҷа додувое. Ман, короче, чи як бозӣ ман агар худша гузарон, мақсад бозӣ ман ша гузаронум, баъда миллион мемонам. Ҳами ташкилиҳо ҳам айшоти ман гуфтам. Медонам. Гапҳои пасту баланда. Ози ман як сурат бимонам, ози ман як сурат. Бозие ки нагузашта, ёли бозие ки нагузарондай, ҳисоби аввал мардума хӯронда, воима карда, дар ресторанҳо шабу рӯз гаштеста буд. Ози ман як сурат бимонам, ози ман як сурат бимонам. Просто як хоҳарак дар проблема мешава, мефаҳмед, бародар? Ин лаънатӣ 24 соата инҷа пули мардума задист, яъне ки мардуми моҷи хуш нони хӯрдан надора, як бор ресторан рафтагӣ нестай, кальяни 10 ҳазорара дидагӣ нестай, не ки хай, чӣ кор кунам? Алло, қасам, ака, калянбар xs да допечада. Медонам, ака. Алло, ман худам шоҳидам. Баъд масъалаи БХТВш, БХТВ, мо аккуратое ки инами нисбати худат кард, нисбати гапҳои зад ку, ӯ падаралати дигариша ҷои ино зиндон. Айнамо бародар баромад, гуфт ки бояд бемилиса кунем. Ино бемилиса намефаҳманд, ака. Инора бояд ку як сол, ним сол як ҷошона хафанд ронда, ки фаҳманд, ки пули ҳарому ҳалол чиай, пула ҳалол ҳаром фарқ кунанд. Бале, бале, кӯшиш мекунем, дӯсти азиз. Ҳаме кӯшиш кунен. Ина мо даъватон, мо дар тамоми чи, ба Худо қасам, мо тарафдор, ҳама чита ман дастгирӣ мекунем, вай мекунем. Зинда бош, бародар. Мо ҳеч нест, мо ҳами ответа мегирем. Ман боварӣ дорам, ки ответи мо хуб аст. Агар як ҳарф чӣ боша, ман мехоҳам, ки то ҳам генералия боре. Зинда бош, ака, зинда бош, ба сабр боше. Фақат зинда бош. Ватсап, салом алейкум. Шукри Худо, бародар. Ям так овозат пастай. Оз ямин, бародар, як минут гап за, бародар. Алло, ака Аюбшо, овозам омадеста? Овозот созай, бародар, гап за. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи. Ҳамада салом, аки Аюбшо. Мо барои ҳамин ҳаром гуфтагӣ гуфтаниям, Муҳаммад ТВ бояд даста 200 000 гуфта будум ку, надодак. Задагиам як сол зиёд шид. Алло. Бале, бале, гӯш кисем, бародарам. Хеле бисёре, бародар, 200 000 мошин. Гӯш кун, охи ҳаром, охи мероя инами руша сиёҳ када, охи, блядь, пидорас конченый, блядь, тварь, инами мероя, ду моҳ мегзари, я ватсап мефрум, номерора кадоме чизе бо медодагинем, я партоем, мегири, астми шумо дар конед. Бо ҳамон хе руша сиёҳ мегира, охи бероя, мега ман ягонта пул қарздор нестам. Охи ина биё қати ман, ина биё бардор телефонта. Гуфтам, биё Москва, любой ҷош бугу, ту тя рихи, ту намехӯри. Во, гуфтам, тя ҳароме қати се бор гав задам. Вай мардак нест, вай як киси занам, агар грубо гуфта, чӣ бугум дига, ба худо ку, вай мардак нест, охи ака, ба номи Аллоҳ, мардак нест. Вай пад мурданаш бе, вай мардум дода. Ин ая бародари дига медонам, мошинша додагӣ нета, ая бародари дига 500 000, айне. Прай бародари азиз, прай, прай. Прай бародар. Сука, ба худо, агар дафш меҷо, Аллоҳ қасам, агар ку, ба худам хел усилика, усилика, ҳама мардум ба худо тарафдоранд, ки ҳамин бадбахти ҳаром гум шавад. Ва Аллоҳ қасам, ин беҳад мардум. Ина биёни буромада 3000 мардум ҷои як телефона, ина ман рӯйхата мепардом, як ҳафта, ду ҳафта шид мардум 5000 пардо, 3000 пардо гуфта, ягон казана телефон меда, на ҳечи. Бозӣ пешина тамхелӣ карда буд, 5000 пуридина яро. На телефон гирифт, на ҳечи. И хеле миллион миллион одамай. И баъд и як рӯзҳо ҳаромай. И хиёл мекунад, ки мардум чӣ хел ки ҳазорай, 2000, 3000 айдимиш наметавонад. Барои як я ҳаром, и ту медони ҳар як бозиш е бача, и ҳар як бозиш 10 миллион тари кор мекунад, и ҳаром. И вообще ноинсофи бадад ба худо. Ира қати петухи рамонам, петухи бехатемеш қати ҳар диша даф карданда, ҳар иш шогирд иш бои ҳаром бошад. Бале, бародари азиз, бале. Бале. Чӣ кор кунем охи? Бигӯ, ай тарафи мо чӣ кор кунем? Ай тарафи шумо, ай тарафи шумо бародар ответ меояд. Ман як бор рафтам оши. Ответ меояд. Крупный размер, бародари азиз, ма кӯшиш мекунем ду статья шавад. Крупный размер а 1 миллион зиёд. Ҷабрдида мада дар кора. Ма дорам уже, бародари азиз, уже ай 2 миллион зиёд ай. Ман мошина додагиай, 500 додаги неста, ина саги мара. Ма ина мера по факт далел мегум, любое время мерам. Ма бародари азиз, насиб боша. Я чика пира чӣ мегам? Ту кида муроҷиат кардаги Рамазон қоли гуфта, ма бо пули турам ома, охе агар када бошам, ман накардам деге. О када бошам, деге мо оли мегуфтам, вая гуфтам турам. Чӣ охе пули мара нопурсида мега ки ма вайда гузарондагиам. Ту чӣ мо моли вай, пули моли вай. Ту вай мара намезани меги братишка, ака ё додар, ҳамин пули тура ма ҳамин одам пурсида, ту меони. Чӣ ту бояд чӣ мекун? Ту чӣ на воздух меги ки ма вайда додам. Ира охи дунёро бедарвозагӣ шавад, а? Чӣ ягон ҷо намегирам кака. Бародар насиб боша, бале, бародари азиз, медонам. Насиб боша мо ҳаму бага биёр ҷабилёра, баъд ма видео брашен мекунем, пешакӣ худам медурам, ман худам менависам. Касе ки наметавонад, ман худам менависам. Фақат шумо подпись мемонед, тамом, бародари азиз. Ба сабр бошем, бародари азиз, қонуни худ медонед ки вақт дар кунад, дӯсти азиз, илтимос мекунам. Ба як статья ёра кама яка. Ба як статья кама ёра. Не, ман мефаҳмам, бародар, фарз ай барои ёра гапои шумо. Зинда бош. Зинда бош. Салом алейкум, WhatsApp. Ва алейкум ассалом, бародар. Шукри худо, бародар. Бале, эфир даем. Ма эфиртонро тамошо доштам, ман чанд қати эфиртонро тамошо мекунам. Беҳад кори хуб кардед, накаяду. Хайр, бародари азиз, биям кор охира бирасон. Лекин ба як як хоҳиш мекунам ҳамаи шумо. Вақте ки ман ҳамёра чорашона дидам ранги ба ном ба мара аюби юрист мегӯем, бародар. Мекунам, шӯхӣ мекунам, бародари азиз, шӯхӣ мекунам. Бародари азиз, хайгаш мондагӣ нест, бародар. Именно Муҳаммад ТВ, Беха ТВ рӯзи душанбе бо чанд нафар ҳамон модар алоқа бубурад. Ман мехоҳам ки 5 нафар дигаша, 4 нафар кама як аризада мегӯм, ака наесем, гудагозӣ накунем, як аризада я 5-6 нафар дигаша пешниҳод мекунем. Ҳамашона уже патрахан меспорум шон ака, ҳамашона. Ҳамашона меспорум ки ҳамин даф шаванд ака има. Мефаҳмед? Даф шаванд. Беҳад кори хуб кардед, ака аю. Ман эфиротона тамошо мекунам. Ку ҳамин ҳама блогерора дидастам дар ҳамин ютуб тамошо мекунам. Ку ҳамин ай ҳамин 199 фоизш ку мега анде анде ҳамин кори хидмат буд кунум, мега ҳамин фоидаи хидмат бинам, бас ай мега. Лекин акаи аюб, шумо офарин накардестед, шумо ғами халқ афрӯхтестед. Ман ҳамин эфиртонро тамошо мекунам, ку ҳамин любой блогера мебинам, ку ҳамин эфир мемонам, мега аввал лайка бимонед, мега ҳамира поделиться кунед, икари кунед, укари кунед, мега ку вай ҳамон фоидаи худша чӣ мекунам. Лекин ман ҳамин эфири шуморо тамошо мекунам, ку Постоянно ҳамин халқи ғама хӯрда, ҳамин чӣ кардастен, гап нест шумода. Зинда бошӣ, бародар. Ҳама тарафа мекунем, акаҷони ман, ҳама тарафа. Ҳамавақт ҳамхел пешрафт бошед, халқи ҳамин ғами халқа бихӯред, ягон чиз чӣ мегӯям, ҳамин гуфти урусо духом нипад нипад мегӯям, афтода нашавед. Ҳамавақт ҳамхел пешрафт бошед. Зинда бош, ака, зинда бош. Мерем, ака, мерем. Ҳамин Муҳаммад ТВ вай ҳамин ҳама чизоша ман лично Муҳаммад ТВ-ра ку ман вайра ҳамин 100% медонам амра. Агар ҳамун инсон агар гурда дошта бошад, ин ҳамин эфири шуморо тамошо дорад. Ҳамун мардак бошад, ина ҳози будро, яъне эфири ҳамхел рӯ ба рӯ суҳбат кунад. Оно хам чиза будро, иҷа менависанд, надуранд, охи чи да ютуб да бура мо бимонем. Зинда бош, ака, зинда бош, ака, зинда. Гурда надорад. Ҳамин халқи ғариба, халқи мусофира фиреб карда гаштиям. Бале, бале. Зинда бош, акаҷон, зинда бош. Зинда бош, зинда бош, зинда бош. Криша палкучат кардан натунистанд. Во законоро чӣ кардан натунистанд. Ага бо кира бобоҷони чорта палкучат кардан натунистанд. Ага бо кира чӣ мекунад? Салом алейкум, WhatsApp. Во алейкум басалом. Шукри худо, бародар, овозот камтар как безебай, бародар. Овозот, бародар, безебай. Айсара занг ака. Бале, бале. Салом алейкум, WhatsApp. Акаю? Бале, гап за, бародар. Овозот созай, бародар, гап за. Эфирда тамошо доштам, ака, кору бор, зиндагӣ, гудак, спанг, аҳлу байт, ҳама каса хуб меохӣ? Шукри худо, ҳама хуб, бародар. Ҳамиҷа як бародар шунидам, дар бораи ки гуфт, ки ҳамира бе милисаву бе чӣ ҳал кунем. Эвра чӣ накунем, бародар, як шаҳрванд бурон минехша гап за, бародари азиз. Ҳар кас ҳақ дорад, ака, бале. Аҳа, не, агар нашуд як мошеннико боша, анамо одам бехатеве буд, ки буд, ам қадушмонои безеб кард, ака, ӯ вообще нобахшидани ака. Бародари азиз, ман ҳеҷ вақт ман ҳамин одаме ки, бародар, як чи азиз, бародари азиз, ёр бе қонун ёр намешавад, бародар, мефаҳмӣ? Мо ира то охира мерем, акаҷон. Ҳамин чӣ хеле ки Муҳаммади Иқболшон аю Европа ҷаки ҷаки эй намия намия, одам хашкаягим ки як футболкара дар рӯз и пара и пара гардонда пӯшидеса. Ман ёра ман медонам чӣ кор кунам, бародар. Ман медонам. Барои ҳамо и одам ака тамоми намудира ҷиқидан дар кор, и қадар бевазанҳое ки гиристан шинидим, гӯш кардам, шумои ёра хеле ҳаромхӯрӣ кардагия, тамоми намуд бояд ҷавоб гаи душмоное ки хита публика да душмон карда, тамоми чиза лезид кард. Мои Рамазон ай мардум бисёр мушкил. Бародари азиз, бародари, мо номарда номардӣ мекунем, ака, номарда номардӣ мекунем. Мефаҳмӣ, бародари азиз? Мо номарда номардӣ мекунем. Мард боша. Зинда боши, ака, зинда боши. То охира меравам. Фақат период Зинда бош. Фақати кӯдаки говарагӣ шуд, гузашташа қади ояндаи меомагиш. Не, мо чақа намешем заношона, мо заношона чақа намешем, кӯдакошон. Мо ира падарошона чақа мешем, ака. Падарошон. Модарошон чақа намешем. Мо гуноҳ надорем, модар. Хай, буромайгиам, бародари азиз, ҳамон падараш, ҳамон лаънатӣ, ҳамон пиён омад, ба фикрам модари тоҷика расид, ба ҳамин ҳаром буромад охи, бародари азиз. Мо модароя чақа намешем, мо номус дорем. Модари номусай. Барое ки, бародари азиз, ба ҳар як сухане ки мезанӣ, як оила як аста, ӯ ҷавобгарӣ дорад, ака. Мардак борӣ, мефаҳмӣ, ака? Мардак борӣ. Ӯ дигар хел чӣ дорад. Як чиза бугӯм, бародари азиз, ки дӯсти азиз, ҳаёти мо страховка надорад. Имрӯз озоде, пага дар пушти панҷараи. Мефаҳмӣ, бародар? Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Саломат бошӣ, ака Газават. Зинда бошӣ. Дӯстони азиз, чӣ гап мешида боша пага? Бо ки мебуромада боша зидди мо? Кришошона плевать кардем направо налево. Бор законҳоро задан, Митишева, нау дига дига дига, шумо фалон фалон, плевать кардам. Бо кира иҷа чӣ кардан? Хай, чумои чим дора, бобоҷони чумои, чиш бигемаш, чумора пага кира бо подключать мекарда боша? Марама, номерои телефони ма дар рӯи экран, ати любой тат. Но шумо биен, ма шумода дар кору, пеши ма биен. Я мардак борид, ма телефон дорам. Қати ман гап занӣ. Биё. Ма пеши проститутка мерам. Ман миём, фақат истифода мебарам, бобоҷон. Бе ҳамин рӯза бизгарам, ман мӯи сар қапам, як поёнат кунам, ҳамин мӯи сар меқапам, поёнат мекунам. Мефаҳмӣ? Ҳамин мӯи сар меқапам, поёнат мекунам. Ҳозир рӯза, бобоҷон. Ман чӣ пеши ти биём? Ман бо мегӯм, пеши проститутка ман мерам. Бобоҷон, направо налево та истифода мебарам атра. Ба гапе ки ти задагӣ, ман як борак мерам, медурам, ку чӣ мегӯям? Ку як даст пеш бар кунам, фаҳмидан дар кора. Кусок ты говно вчерашний, пацан, отпушни. Падалалат, ами Иқбола дидесам, тира дидесам. Дар рӯи ту ман Иқбола дидесам, Муҳаммад Иқбол Садриддина дидесам дар рӯ. Бо мегӯмад, как раз мӯ мондай барои қабидан. Пеши ман биё. Вазбинут меғалта пеши ту биё. Ман туда коляи тоҷик нестам. Дар кури биё, охи. Биё. Хорошо? Бобик. Ту мара шикаст дода наметонӣ. Ман одамо нестам, ки бубурон дар ифротон бахшиш бипурсам. Мара Исаков Аюб мегӯяд. Мара Худованд офарида, ки шумо шуморо чумарид кунам. Як ҷаҳон ташаккур, ҳамватанони азиз. Мо як эфири дигар дорем. Баъд насиб бошад, дӯстони азиз, як ҳафта ма бисёр коро мондагӣ. Но видео мешаванд, дӯстони азиз. Любой кора ман то охира мебарам. Ҳар видео мешавад, но эфирон бояд ма барои Турсия бояд ман эфир бизгаронам, бояд ман барои байни Иқболу Муҳиддин Кабирӣ бояд ман эфир бизгаронам, байни 24 барои пули гумшудагӣ 120 000 доллар бояд ман эфир бизгаронам. Ман бояд бисёр чиро бинависам, открытый письмо президенти старики Турсияра, решаи ҳароми натора бигӯм, ки оппозитсия бояд озод бояд бошад. Ман оппозитсияи Турсияро дастгирӣ мекунам. Клон тарсид, ки выборда 75% овоз уда меравад. Барои ғазаб бояд мо гап занем. Барои ҳам, дӯстони азиз, занг бисёре бад аст. Рӯи соатан 12 ши, Тоҷикистон соат 2 ши. Як ҷаҳон ташаккур, дӯстони азиз. То охира меравем. Мо ответ шид, мебуроем шумо рӯзи душанбе насиб бошад, аз дани бибуром, бо ишон метавонем, ки ҳами Иван, Андрей, Қулуқбек, Ҳасанбек ёра аризашон кардам. Хорошо? Дӯст пеши бар. Фақат ба пеш бафтаи падари миллат. Зинда бошед.